Ассалому алайкум тамошобинони азиз, ток-шоуи Печутоби замонро оғоз менамоем. Ана ҳамин тавр бо чунин сароғоз 30 шумораи барномаро давоми соли 2019 мо ибтидо намудем. Ин барномаи мо аз рӯи тартиб рақами 31 буда ҷамбаст ва хулосаи мавзӯъҳои матраҳ намуда дар ток-шоуи Печутоби замон мебошад. Имрӯз дар барнома онҳое ки давоми сол бо мо ҳамкории зишт доштанду нақши калидиро дар он иҷро намуданд иштирок мекунанд. меҳмонони азиз ба студии телевизиони Симои Мустақили Якум хуш омадед. Ҳоло навори барномаро ҳамроҳ тамошо мекунем. Сипас бевосита ба суҳбат оғоз менамоем. Марҳамат. ток-шоуи Печутоби замон соли сеюм аст ки бо ҳамин унвон таҳия ва манзури тамошобинон мешавад. То ин фурсат бо номи офтоби меҳрубонӣ ток-шоу муаррифӣ гардида буд. 10 сол тавассути эфири Симои Мустақили Якум бо ҳамин бренд пахш гардид. бо тавсияи устодон аз таҳиягарон гурӯҳи эҷодӣ ва техникии офтоби меҳрубонӣ Печутоби замон тавлид шуд. минбаъд бо ҳамин унвон барнома пазируфта шуда ҳар ҳафта бо як мавзӯи наву ҷолиб ва актуалӣ таҳия ва пахш мешавад. давоми 3 соли фаъолияти Печутоби замон 90 адад барнома бо мавзӯъу муҳтавои мухталиф мураттаб шуд. барнома толи ин солҳо ба комёбиҳо низ ноил гашт. сазовори ифтихорнома, сипоснома ва дипломҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хучанд ва вилояти Суд, ташкилотҳои ҷамъиятӣ, соҳаҳои мухталиф ва шахсони алоҳида гардид. соли равон тавассути 30 барномае ки аз ҷониби созмондиҳандагони барнома дар мавҷи Симои Мустақили Якум ва сомонаи телевизион ҷой гирифт, Мушкилоту муваффақияти самтҳои мухталифи хоҷагии халқ инъикос гардид. мавзӯъ ва масъалаҳои иҷтимоӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ, варзишӣ, ҳуқуқӣ бо ҳаёти кӯдакон вобаста буда дар Печутоби замон инъикос ва бештари муаммоҳо дар ин самт роҳи ҳалли худро ёфтанд. дар барнома фаъолони ҷомеа, шаҳрвандоне ки вазифаю ӯҳдадориҳои худро хуб дарк намудаанд, шахсиятҳои маъруфи ҷодаи илму маданият, чеҳраҳои шинохта ва умуман инсонҳое ки нисбати проблемаҳои ҷомеа бетараф нестанд даъват шуда мавқеи худро муайян кардаанд. дар маҷмӯъ Печутоби замон дар ҳамдастӣ барои пешрафти ҷомеаи шаҳрвандӣ хидматгузор аст. имрӯз аз фаъолияти яксолинаи ток-шоуи Печутоби замон натиҷа бардорӣ мекунем ва албатта ҳамаи шумоён он нафароне мебошед ки мунтазам дар барномаҳои мо иштирок мекунед. дар он аксарияти шумоён нақши калидиро бозӣ мекунед, яъне коршиноси доимии барномаи мо ҳастед ва албатта мавқеи шаҳрвандии шумоён хеле пурмаҳсул ҳам ҳаст ва албатта ҳатман вақте мо шуморо даъват мекунем аз рӯи имконият хуб албатта дар барномаҳои мо иштирок мекунед ва мавқеи шаҳрвандии худро ҳам муайян мекунед ва ман албатта бо боварӣ гуфта метавонам ки нисбати ин ё он масъалаҳое ки имрӯз дар ҷамъият ҳаст шумо бетараф нестед ва мо дар ҳамдастӣ барои пешрафти ҷомеа хидматгузор ҳам мешавем ва аз ҳама чизи муҳимаш вақте шумо даъват мешавед, вақте дар барномаҳои мо иштирок мекунед, ин иштироки шумо хуб ин баромадҳои шумо беғаразона, холисона ва баривазаш чизе аз касе ҳатто умедвор ҳам нестед. бинобар ҳамин пеш аз ҳама ман арзи сипоси худро ба шумо мерасонам ва сипас вақте ки воқеан инсон вақте ба ҷое даъват мешавад ҳатман вай даъват бояд иҷобат бошад ва дар бештари маврид вақте каме танаффус мешаваду баромади шумоён гӯё дар барномаи Печутоби замон бо як танаффус хуб идома меёбад, ҳатман тамошобинон аз мо ҳам пурсон мешаванд ки ин ё он устод чаро вақтҳои охир дар барномаҳои шумо нестанд ё камтар мо мебинем. анакнун устоди азиз, ман бисёр мехостам ки суҳбат бо шумо сар шавад, чунки ин саволро аз худи шумо ҳам мепурсанд, ман медонам. хуб вақте шуморо ба барномаҳо даъват мекунем, ана ҳамин даъвати моро шумо чӣ хел қабул мекунед? муносибати шумо ба анамин даъват ба барномаҳои телевизионӣ? марҳамат. давраҳое ки офтоби меҳрубонӣ 10 сол ба фикрам фаъолият кард, ман аз ҳамон вақт аз ҳамон барномаи аввалинаш иштирок мекардам ва дар як барномаи ҷамбастии ҳатто ёдовар шудам ки дар баъзе ҷойҳо агар маро худам номамро надонанд о муаллими офтоби меҳрубонӣ ҳастанд ку мегӯянд
ҳатто ман ҳамин кохи рӯйдаги консерт бисёр мерам, ҳам кассири ҳамонҷа мавҷудахон ҳам болои ҳамин билетҳои ман навишта мондаги офтоби меҳрубонӣ. ман да як рӯз шӯхӣ кардам, номи мана медонед ё фақат номам офтоб меҳрубонӣ ми номам дигар шуд, номам Печутоби замон гуфтам шӯхӣ кард. ҳамин хел ман хеле ифтихор мекунам ки шумоён кормандони симои мустақили якум аз байни чандин шахсони бароиманде ки дар шаҳри мо ҳастанд интихоб карда даъват мекунед. ман албатта бо як самимият, бо ҳурмату эҳтиром қабул мекунам ва агар кори ба ногу зарури давлатиам дарс набошад, агар ман ҳатман расида мебиёям. ман намедонам ҳамаи ҳамҷа ҳузур доштагоҳ шахсони калонсоле ки масъулиятшинос ҳастанд, аз даври шӯравӣ мо одат кардагӣ ҳамин даъват шудеми ҳатман мебиёем гуфта. баъд бовар кунед ба ҳар як кас муяссар ҳам намешавад ки ҳамин дар назди баландгӯяк, дар назди камераҳои телевизион ҳамин гап занад. як бор барои худамон қарсак занед. саломат бошед. дуруст. ҳозир ман як лаҳзаи хуб иштироки шуморо дар барномаи Печутоби замон ёдрас менамоям. марҳамат барои тамошобинон. сипас суҳбатро идома медиҳем. хуб таваҷҷӯҳ кунед. оилаи худам ҳаёти худам мегӯям ки ман вақте ки ҳамон набераҳома гап мезанам ва ҳам мепурсам ва ҳайрон мешавад ки барои чӣ шумо мепурсед? мумкин вай нахоҳад, барои чӣ маҷбур мекунед? як мисол аст танҳо, лекин дар аксарияти барномаҳо бештар шумо мавзӯе ки мо матраҳ менамоем кӯшиш мекунед ки хуб аз оилаи худ, аз ҳаёти худ мисол оварда онро хуб боз ҳам кушодатар намоед. чаро ин роҳи қулай аст ё таъсирбахштар аст? барои чӣ? пеш аз ҳама ман ҳуқуқшинос ки ҳастам, аз ҷавобгарӣ метарсам. чунки ягон каси дигарро агар мисол гиред, агар ба ногоҳ онҳо норозӣ шуда даъво карданашон мумкин барои чӣ номи моро гирифтед, барои чӣ ёдом, чунки баҳо додани мардум ба ин ё он мисоли ман меовардага ҳархела аст. барои фарзандҳои ман, набераҳои ман, ҳамсари ман, ҳатто додару хоҳарои ман онҳо мефаҳманд. агар ба ногоҳ ягон айбашон бошад, аз назари манфӣ ҳам гӯям ки онҳо ҳамин хел хато карданд, ман гуфтам ислоҳ шудан гӯям, онҳо маро мефаҳманд. барои ҳаминам ман ҳатто дар фаъолияти ҳамин педагогии худам ҳам бо донишҷӯён вақте ки дарс мегӯям мисол овардан лозим, мисол фақат дар бораи худам мегӯям да. ҳамин мисол бофта бошадам ки масалан ман гуфта гап мезанам. баъд шогирдон мепурсанд ки устод барои чӣ шумо ҳамин хел мегӯед? наход шахсияти ҳамин хел бошед ки ҳама тарафа, ҳама рафтору кирдор ба шумо хос. баъд ман гуфтам агар ягон то шумо гӯям, шумо мумкин хафа шаведтон. ман барои ҳаминам эҳтиёткорӣ карда худам мисол мегирам. шумо фикр накунед ки қаҳрамони ҳамун мисолҳо фақат ман воқеӣ. баъзе мисолҳоро ман худам аз худам бофта яъне ин роҳи пешниҳоди андеша воқеан таъсирнокам аст. албатта. ташаккур, саломат бошед. аввалин барномае ки соли 2019 моҳи январ таҳия кардед, ин дар бораи муваффақият ва мушкилоти усучиёни вилоят буд ва дар инҷо мирзодалер иштирок мекунанд дар барномаи мо. марҳамат. хуб, пеш аз он ки бо шумо суҳбат кунем, ман ҳозир як лаҳзаи ҳамун барномаро хотиррасон кардани ҳастам. марҳамат, таваҷҷӯҳ кунед, сипас суҳбат менамоем. марҳамат. албатта мо бояд ки шаҳру ноҳие ки бо ушу машқ мекунанд бояд ки васеъ кунем. варзишгарони мо низ дар ҳар ду намуд низ дар мусобиқаҳои байналмилалию ҷаҳонӣ иштирок карда соҳиби медалҳои тилло нуқра биринҷигардӣ шуданд. акнун баъди ҳамин намоиши барнома боз дар ҳаёти усучиёни вилоят чӣ хел дигаргуниҳо шуд? марҳамат. соли 2019 дар тамоми варзишгарони усучиёни ҷумҳурӣ соли тарихӣ мебошад, барои он ки бори аввал 8 нафар варзишгарон дар чемпионати ҷаҳон иштирок карда соҳиби 11 медал гардиданд. аз он ҷумла аввалин медали тиллое ки дар таърихи тоҷикистон дар соҳаи ушу варзишгари мо соҳиби медали тилло гардид дар ин соли 2019 буд. ва ҷамбасти охарини мо ки 10 нафар варзишгарон дар мусобиқаи байналмилалӣ соҳиби 39 медали байналмилалӣ гардиданд. ин низ дастоварди яке аз дастовардҳои баландтарини соҳаи варзиш ба ҳисоб рафта. айни ҳол соли 2019 федератсияи ушии ҷумҳурии тоҷикистон дар дигар намудҳои варзишӣ ҷои аввалро, мақоми аввалро соҳиб шуд ки барои гирифтани медалҳои байналмилалӣ вориди тоҷикистон.
бисёр хуб. мо боварӣ дорем ки соли омада истода, соли 2020 низ барои шумоён соли муваффақият, соли бурдбориҳо ва комёбиҳо ҳам мешавад албатта. ва мо аз он албатта мардумро огоҳ мекунем. муваффақият мехоҳам як барномаи дигаре ки айнан анами моҳи январ таҳия шуд ва бо номи эҳтироми падару модар онро намоиш додем. бисёр паи худ сару садоҳои зиёдро ба миён ҳам овард. баъди намоиши барнома аксарият ба мо занг мезаданд, бо ин ё он савол аз мо пурсиш мекарданд. як лаҳзаи ҳамин барномаро барои тамошобинон ёдрас мекунем. вақте ки мо фарзандам мегӯем ки ту мана хӯронда пӯшондӣ, ман ту хӯронда пӯшондам, ту кайфа мана хӯронда мепӯшонӣ. ин аллакай аз он шаҳодат меёбад ки тарбия аз худи падару модар вайрон аст. вақте ки фарзандро менигирем, аз ҷиҳати фарзанд менигирем, ҳамин ҷиҳат ба баъзе фарзандон мегӯем ки модарҷон, падарҷон, шумо мовод додед ҳама чизтоне, раҳмат. навбати худ баргардонданаш, ман фарзанди худам баргардонастам. ҳамин нозуки тӯри фаҳмидам. имрӯз ҳамин хел зиндагии мо ҳамин хел ҳамин хел шудааст. ман ябо тамом кунам бошад. ман ябо тамом кунам. ин тамошобинон шунсостанд фаҳмидосям. вақте ки ба фарзанд мегӯянд ки ту мана апаям мешӣ, ту бояд мана хӯронда пӯшонӣ, ин аллакай он фарзандоне ки аз паи бачаи худаш мешаду, падараша дасташ мегирад, падару модарша як дасташ, дигар дасташ фарзандаша. ҳамин оилава тарбия роҳи рост кида рафтаги. акун ин барномая муҳаббатхон тӯри таҳлил кардан дакун. ҳаминҷо иштагиҳо модарҳо хоҳаро, ҳаминҷо модару хоҳаро тӯри таҳлил кунтон ин кора. ҳамин кима набинам шерхонсостон ин майлаш ино таклиф карданд ки эҳтироми падару модар, ҳуқуқи фарзанд модар гуфта таклиф карданд. ҳамин ақл кадид дарк кунем. ҳозир мо инҷо гӯем ки ина тамоми шумо ҳаминҷо иштагиҳо гумон накунтон. ина тамоми мардум ин барнома мебинад. ин барнома поида шудааст. кайба метиену мо ябор гӯш кунем мегӯем. ҳаминҷо ва модарҳо, хоҳарҳо, падарҳо тӯри таҳлил кунтон. чунки унҷо мардум баъд аз он резонансаша мегӯянд. бисёр ман ба мегӯянд ва ин нотӯрӣ гуфт, инаш нотӯрӣ гуфт ки ман ба муроҷиат. баъди намоиши барнома чӣ хел сару садоҳоро шумо шунидед шахсан худатон аз берун? ман гуфтам ки ҳамун гапи шумоя гирифтагиҳо фаҳмиданд ки вай тарбия аз оила сар шуданаш дар кор. охир ба онда тамом шудагинанда тарбия кардан дар кор не. одамое ки фаҳмиданд ки падару модар ю ман ту хӯрондам, ту бармегардонӣ вау хато тӯрӣ гуфтед. падару модаре ки фарзандаша тарбия мекунад охир ба ин гапа намегӯяд, чунки фарзандаш аллакай падару модараша дасташ ба мегирад. падару модаре ки охир ба мегӯяд ки ман туа додам кай ба метӣ мегӯяд, вай фаҳмад ки вай хато кард, вай натонист тарбия када. ҳамонро шумо ҷош ба фуровардед. баъди гапи шумо падару модарро ӯй кадан ба даромад ки тарбияи аллакай балоғат батни модар сар кардан дар кор. охира пир шудагинанда бачам кайба ту мана ҷавобаша метӣ гӯян, вай аллакай донад ки вай падару модар хато ки уже адаст додан. тарбияи фарзанда аллакай адаст додан. яъне суханҳои шумо таъсир кард, ҳадафрас буд, расид рафта, яъне акси садо чунин буд. ҳамин хел буд. бисёр хуб, ташаккур. шумо розӣ шуда метавонед? шумо чиҳоро шунидед баъди намоиши барнома? вақте ки ҳамин барнома рафт, дар ҳақиқат ман ки дар маъракаҳо хеле зиёд иштирок мекунам, дар кадом маърака нашинам нисбати ҳамин сухан ман мегӯям ки охир ин сухани ҷон ноҷо гуфтанд ку нисбати агар гиред чизе ки ҳозир шарҳ додан чизи бад ҳам набуд. ин тарбия аст ки аз гавора сар мешавад, аз батни модар. фаҳмиши халқ. вақте ки ино гуфтанд ки дар баромадашон мо ҳам ту фаҳмидем, декун баромад ҳаминҷо штигоям фаҳмиданд. фарзанд падару модар тарбия карданд то ҳамин ҷая акун бас. акун монанд ки мо фарзандамои тарбия кунем гуфтанд дар барнома. ин чиз ҳамин хел будан барнома. ин чиз хато. ин чиз муҳаббатхон беҳад чизи хато ҳаст. падару модар агар шумо имрӯз мо фарзанди падару модар ҳастем, моя модар ба дунё овардан, моя модар зодан. имрӯз ба умеди оне ки акун шумо мана инҷо барид унҷо барид, инҳо гапи оддиин, ин гапи сохтаин. дар маҷмӯъ шумо ба фикри худ қатъӣ устувор меистед. ин ба қатъӣ не, тамоми халқ устувор ҳаст. ташаккур. хуб устод, барои чӣ шумо зид ҳастед? шумо ҳам андешаҳои равоншиносро нодуруст дарк кардед? ман зид нестам. ман фақат фаҳмондан мехоҳам ҳамчун ҳакам. он чӣ ки шӯҳратҷон гуфтанд гапи дуруст гуфтанд. гапи дуруст. фақат он дурустие ки ба ҳувияти миллии мо, анъанаҳои мо мувофиқат намекунад.
он чӣ ки гуфтанд дуруст ки тарбияро кардан лозим, ин ҳамаш дуруст, лекин вақте ки воқеият шуд, агар ҳамин чизро ҳамин тамошобинон ҳамиқа шуниданд ки пас фарзанд ба балоғат расидан бад дар бори падару модараш нею дар бори фарзандҳои худаш фикр кунад. Яъне аксарият қабул кардан, афзалият гӯё ҳамеша дуруст дарк накардан. ана ҳаминро ҳатто қонунгузор мефаҳмад. вақте ки мо охирин наротиба ба конституция ҷумҳурии Тоҷикистон тағйирот ворид кардем, яке аз тағйиротҳо дар бори ӯҳдадории фарзанд барои нигоҳубини падару модар буд. дар қонуни масъулияти падару модар низ омадааст. ман конституция воқеан баландтарин гуфта шудам. ва қонун, кодекси оила, дигар қонунҳо буданд. лекин қонунгузор зарур шуморид ки дар қонуни асосӣ, дар конституция ки хусусияти сиёсӣ дорад ва барои оянда дурнамо 100 солаҳо амал мекунад, дар онҷо таъкид кунад ки ин масъала 1 сола ё 2 сола не, ин дар оянда ҳам мемонад ки бояд ки ӯҳдадории фарзанд барои нигоҳубини падару модар ҳаст гуфта. акун анамин чиза баъзе вақт ман биам гуфтанда шӯҳратҷон, ман ба мегӯям ки агар ҳамун шӯҳратҷон ба фикрам аз рӯи китобҳои хондагишон нисбати тарбияи аврупоӣ гуфтанд. аврупоӣ қоидаш ҳамин хел ки фарзанд ки ба балоғат расид гӯё ки гунҷишкро паронча кара гусел мекунанду ҳамин ки падару модар дигар робита надорад. лекин анамун қонуне ки шумо ёдовар шудед дар бораи масъулияти падару модар дар бораи таълиму тарбияи фарзанд, калимаи фарзанд аз назари ҳуқуқӣ ин муносибати хешу табори авлодиро дар назар дорад. кӯдак агар 18 сола шуд ба балоғат расадам, 60 сола шудам ва фарзанд мемонад, муносибаташ аст, робита аст. ман ҳозир боз ба як хулоса омада истодам ки воқеан ҳам ин мавзӯе аст ки хуб доманадору беохир ва буд ҳаст, шояд мемонад, вале ҷомеаи муосир шуда истодааст. хуб марҳамат, андешаи боз равоншиносро мешунавем. дуруст устод, 100% ин нуқтаи назар ба менталитети мо, ҳуввияти мо дуруст намеояд. якум. дуюмаш ҳамчун педагог мегӯям, раванди тарбия охир надорад. фарзанд, мана чӣ хел устод гуфтед, фарзанд 60 ба дар одам, шумо вайро тарбия ба настатон мебиёяд, маслиҳат мепурсад. шумо чӣ хел нисбати падару модаратон шуд тарбияи ман бас тамом? Не, ин хел нест. раванди тарбия оғоз дорад, анҷом надорад. Анакнун, ташаккури зиёд маълуме. Хуб, хулосаи ниҳоии шумо ҳам дар барнома иштирок карда будед, паҳлӯи Шӯҳрат Иброҳимов нишаста будед. Хуб, дар маҷмӯъ баъди барнома хулосаи шумо. Якта ривояткатӣ тамом мекунам. марди ҳар рӯз аз нонвойхона 6 та нон мегирифтааст. ҳар рӯз. баъд нонвой пурсидааст ки барои чӣ 5 та намегирид, 4 та, 3 та намегирид, ҳар рӯз 6 та мегирид. вай мард ҷавоб додааст ки дуташа қарзам медиҳам, дуташа қарз медиҳам, дуташа ҳамроҳи зину шавҳарам мехӯрам. яъне қарз метиҳад ба падару модараш ки қарз дода будам, ба онҳо медиҳад, қарз медиҳад ба фарзандаш, дуташа зину шавҳараш мехӯрад. аз ин биромад ки мо ҳама вақт падару модар ва фарзандамонро худа мокати ҳамроҳ тасаввур карданамо дар кор асту халос. Ташаккур. Хуб, дар маҷмӯъ ба раванди тарбия мо таъсиргузор шуда тавонистем ё не тавассути ҳамин барномаи худ? ҳифзи худам ба сухан гӯм малашме? Марҳамат. ман дидам ки нафаҳмедитон шумо. боз нафаҳмидан. ман ба маънои он ки ман шумо гуфтам ки агар падару модар фарзандаш бигӯяд ки мана нигоҳ кун гӯд, падару модар фарзандаш бигӯяд ки мана нигоҳ кун, чӯ мана апям нашудосе гӯд, ин маънои онро дорад ки падару модар натавонист тарбия када. ҳамина фаҳмидостоме? ҳамин қабул ме ҳоҷбиҳо? Hozir. Hamı kabul mü neymi? Akun Muhabbat Xon. Ne, Barnoma hozir va Şöhratjon. Kabul. Gapi shuma kabul. Inja gap allakay medalid in barnoma va nameshad. Pechuтоби мо ҷамбасtii nameshad. Alohida meshavad. Ha, in ba'zi alohida meshavad. Inja va yak chiza. Xo'p. Problema kire hal nameshad. Go'sht mekunیم shumora. Ma'luma, in untuda, in kash javon. мо соломон калом. андешаи худашон шумо гуфтагим не ки бачаҳотонро тарбия накунад, ё ки падару модарро нигоҳ накунад, бачаҳо гуфтагим не шумо мехоҳед фаҳмед достоме?
агар ки вай бо тарбия навистагӣ китобам ба 60 варақ ба ман падару модару тарбияи фарзанди 60 варақ ба ман ваъдаги китоб ба якта китоб ба 300 варақа китобанда 28 ваяша пункташа глава 28 бандаша а 28 банд номаш в гостях у Всевышнего дар ҳузури Худованди Карим аз 300 варақ 60 варақаш барои тарбия ин ҳозир шумо ва китобатон варақ задан гиред чӣ хел маълим ҳозир устод гуфтан дар ҳақиқат дар Аврупо тӯре мебиёд унҷо баромад кунед ма Аврупои бутун дама гифтагӣ ҳозир ман инҷо чӣ гуфтане ҳаминҷо ман он дафъа барноманда гуфтам ки моя инҷо даъваткасостагишон мо мақсад ҳозир устод моя даъваткардагишон инҷава мақсад мо худо моя гапо моя гап кардани не мақсади ман он дафъа барнома гуфтам ки моя оинаи халқ гуфта ҷо задан мо аз номи сухани халқ гап мезанем аз номи худо мо не моя халқ дида истода гӯем ки ҳад дар ҳақиқат инҳо гапҳои маъқул задостиянд гӯянд мо инҷава гӯем ки ман китоб навистам манам ҳозир китобам навистагима гуфтаан гирам инҷава ин чӣ мешавад хуб биёед як андешаи ҷавонро мешунавем мо шуморо шунидем албатта ман бори дорам ки ин баҳси беохир аст нигоҳ кунед ки чӣ қадар сару садоҳо инҷо ва аз берун тасаввур кунед ки боз чӣ қадар мардум моро муҳокима мекунанд ва ман боварӣ дорам ҳар кас ба таври худ ҳақ аст инҷо ман ҳар ду тарафро шунидам марҳамат андешаи خب نسل نو نسل جوان چی میگه پس از برنامه چی بود یک مادر منو دید گفت که به جای من مادر شده ببینید نمیدونم چرا من گفتم من مادر شده نمیتونم متاسفانه یکی گفت که گپی درست گفتی مثلا یا گپی درست بود گفت و حاضر بس اینجا من طرفداری میکنم شورای ابراهیموف رو برای چی این نفر گفته ایستادن که کار تا همون جای نرود که پدر و مادر طلب کند خودی فرزند باید داند که این وظیفه جانی فرزند است که پدر و مادرش تامین کند به حج برای دیگر و دیگر کار تا جای نرود که پدر و مادر گوید که تو مرا به حج بر تو برای من نان ده اگر این است تربیت نکرده است شما فهمید درک کنید همه کسا نه یک چیز یک نقطه همه عادت کرده است که جوانان رو محکوم کند همه هنگام پولگیری عادی‌ترین مثال در بانکمات جوان‌ها رو گرفته میگوید هنگام تلفن رو استفاده بردن خب سوال کدام شما نادیده مثلا در کامپیوتر گویم که حروف چینی کرده میتوانید هست همین گونه آدم‌ها مثلا در بین ما هستن همین گونه فهمید استاد خان زنید استاد ما مثال عادی‌ترین در بسیار چیزها شما هم جوان‌ها رو فهمید در برابر آنکه جوان‌ها شما رو احترام این بودگی منتالیتی ما است آداب شرقانه ما است که ما دست ما رو پیش میگیریم حتما برای شما در مشروط در نقل جای میدیم حتما عزت شما رو به جا میبریم اما در برابر این باید کلان سالان نیست من از نام جوان‌ها چون سخن گفته ایستادم با زبان خود جوانان حرف زند سلیم جان در برنامه ما در انما عیناً همین موضوع اشتراک هم کرده بودند و تا آخر به همین اندیشه خود قطع ایستادند و خودتان شکر خدا پدر و مادر دارید امروز خود پدر هستید صاحب دو فرزند هستید خب شخصا خود شما به چه خلاصه آمدید بعد این برنامه خب من با ما فهمیدیم که جانبدار اندیشه شهرت ابراهیم هستید شما من فهمیدم که معلم لیکن در برابر آن اندیشه استاد غلط نیست 100% غلط نیست استاد درست درک کرده است حرمت باید باشد هست و میماند این چیز شکرانه الله که ما در گویم که منتالیتی ما سنتی ما مثلا این گونه نیست که ما پدرمون رو زن نمیگیم که مادرمون رو حرمت نکنیم ما قدری مادر رو میدونیم قدری پدر رو میدونیم اما در برابر این بزرگان باید جوانها رو فهمیده توان اگر نه او از کوچه میرد اگر نه او به گروه‌های تونگرا شامل میشود اگر نه والدین دادن نتوانست او مثلا شما میگید که اروپا رو مونید همون مثلا حکمت ژاپنی که تا 7 سالگی بخشش همه اجازت ها رو ته بعد 7 سالگی مثل غلام مناسبت کن بعدا مثلا همچون دوست اگر شما دوست بودن نتوانید با جوانها اونها از کوچه میگیرن اونها ویران میشن شما باوری دارید که بعد از مثلا 15 سال یا 20 سال با فرزند خود انا میگونه چه خیلی که امروز خب اینجا من با فرزند دارم من همه امکانات رو داده ایستادم یعنی مناسبت شما چه خیلی برآمده میشه این کار رو کن دیگرش رو نکن کوشش میکنم که او رو فهمم و کوشش میکنم که او رو محکوم نکنم وقتی که محکوم کردید قبول نمیکنه جوان او رو باید فهموند تشکر سلامت باشید و من حتما همینجا به خلاصه آمدم که سال نو رو از این موضوع باز ادامه میدیم برنامه رو اینجا گپ درباره سن و سال نیست در عرفیت میگویند هر چی کشتی آن چیز رو میدروی یعنی پدر و مادر باید در خردسالی به کودک آن مهر و محبت رو دهند آن طرز تعلیم و تربیت دهند که در پیرانسالی به آنها بازگردد تشکر سلامت باشید تشکر استاد شما از ما نرنجیدید
не ташаккур, саломат бошед. Анакнун давоми соли умуман давоми ҳамин 3 соле ки токшоуи Печутоби замон арзи ҳастӣ дорад ва бахусус 2 соли охир мо бисёр мавзӯъҳоро бахшидем ба соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва рушди деҳот манамин бадаш ва дар бахши ҳунармандӣ дар аксарияти барномаҳои мо меҳмони мо Салимабону Каримова ҳунарманд буданд. Он кас иштирок карданд дар барномаҳои мо. Ман ҳозир як лаҳзаи барномае ки дар он иштирок карда будед ёдрас мекунам барои тамошобинон сипасиёбат мекунем. Марҳамат. و در آینده نیت دارم که باز همین سفر ما رو بیشتر سلسله‌ای گردانیده باشیم. وقتی که خریداری ما قریب که گوییم همشان مهمانان خارجی می باشند یا اینکه به آنها تحفه میبرند. اگر آن در مخصوص همین بند و بست مخصوصی آماده کردگی باشه و باز یک و خود را نشان می‌دهد، نشانه بلند خودش نشان می‌دهد و با همین یک تا اوپاکوفکا بند و بست یا پاکت‌های ملی خیلی با همین نیت‌های نیک ما امروز تصمیم گرفته انمی اساسات رو تشکیل کردیم. خب مرحمت، کدامی از همین پیشنهادهای شما عملی شد؟ گرچنده تشکیلات ما حالا جوان است، ما به بسیار دستاوردها نائل گشتیم و درست است امروز هنرمندا بسیار با یک ترینینگ گذرانیده شد از طرف تشکیلات بین المللی که با آنها مخصوص همین بند و بست را آمده آموزاندند و حالا بینید مرکزهای هنرهای مردمی هر یکتی آنها یک برند خود را دارند، یک بند و بست خود را آماده کردند و محصولات های خویش را علاقه معرفی کرده ایستادند. خیلی محصولاتشان بهترین است، صفتش هم نقص است، لیکن اگر بند و بست مخصوص داشته باشد و در آنجا یک معلوماتی درباره همون محصولات باشد، باز این یک اساساً معرفیگری همون محصولات می باشد. و هنرمندان ما امسال در بسیار فستیوال ها اشتراک کردند، فستیوال های بین المللی. در جمهوری ازبکستان 3 مراتب اشتراک کردن اعضایان همین اساسیاتی هنرمندان ولایت سوغ. در شهر بخارا فستیوال بسیار بلند تشکیل کرده شد، در آنجا اشتراک کردن. در مرغلان اشتراک کردن و به نزدیکی ماه سپتامبر در شهر قوقند بسیار یک فستیوال با نفوذ تشکیل کرده شد که از 105 دولت هنرمندان را دعوت کرده بودند، از 160 دولت مهمانان را دعوت کرده بودند. به واسطه پرزیدنت جمهوری ازبکستان اشتراک کردند. در آنجا اعضای حکمان جهانی یونسکو را دعوت کردند که به واسطه آنها خودشان محصولات ها را دیده بهاگذاری کردند و خرسندی آور است که بین 105 دولت 2 هنرمند ولایت سوخ از شهر استراوشن در نامیناسیون استا شاگرد جای اول را گرفتند و هر یکی آنها با مبلغ $2,000 آمریکایی مکافاتانیده شدند که این هر لحظه افتخار ما می باشد. بسیار خوب. میدونید اصلا همین نام شما سلیمه بانو است، ما خوب میدونیم، لیکن نام شما رو سیاحت بانو ماندن لازم بود چون که شما بسیار سیاحت میکنید و خوب سیر میکنید، تجربه تبادل تجربه مینمایید، سفرهای کاری دارید. خب من بعد در نقشه گرفته در سال 2020 باز به کدام دولت ها یا کشورها سفر میکنید؟ باز یک تاش رو گویم، از همه باز در دولت امارات متحده عرب در شهر شارجه نیز دوامی 20 روز 3 نفر هنرمندان اشتراک کردند که از 60 دولت مهمانان دعوت شده بودند، هنرمندان دعوت شده بودند. به واسطه شیخ امارات شارجه از آن فستیوال امین هنرمندان تاجیکستان رو افتتاح بخشیدند که این بسیار سرفرازی ما می باشد و در آنجا بسیار ارمغان ها را خریداری کردند و آدرس های بی‌قصبی دستی بافتمان را نیز خریداری کردند که ما بسیار خرسند هستیم. نقشه های ما در آینده باز به جمهوری ازبکستان برای مبادله تجربه می خواهیم یک سفر داشته باشیم در ساحه زرگری، در ساحه
ҳунари зардӯзӣ, сӯзани дӯзӣ. бисёр хуб, ташаккур, саломат бошед. акнун моҳи мард моҳи хеле пурмасъул ҳам буд барои мо ҳам аз ҷумла. хуб, як лаҳзаи барномаро ёдрас мекунам. марҳамат, сипас ёбад мекунед. тамошо кунед. хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 барои ҳамкорӣ дар барномаи имрӯза арзи сипос. ҳамаи он хонандагон аз мактаби шумоиён буданд. хуб, баъди намоиши ҳамин барнома вақте аз эфир онҳо худро тамошо карданд, рӯҳияи ҳамин хонандагонро дар мактаб эҳсос намудед? Чӣ гуна буд? бисёр ҳам хонандагон бо як рӯҳияи баланд ба муассиса баргаштанд ва ногуфта намонад ки онҳо байни худ муҳокима ҳам карданд ва хостанд ки боз дар барномаи навбати шумоиён онҳо мехоҳанд ки боз ширкат варзанд ва ҳавасмандорони ин барнома зиёд гардид ва онҳо бисёр бо як рӯҳияи баланд баргаштанд ва бо байни худ дугонаҳо муҳокимаҳоям карданд ва ногуфта намонад ки хонандагони мо имрӯз чӣ дар озмунҳои шаҳрӣ, вилояти, сапеда, лаёқат ва дар андалеб низ иштирок карда ҷойҳои намоёнро то ҷумҳурӣ гирифтанд ва ногуфта намонад ки хонандагони мо озмуни ғолиби андалеб 2018 мебошад. ташаккур, саломат бошед. акнун моҳи май мо хуб барномаи доштем дар бораи даъвати баҳорона ба хизмати ҳарбӣ ва ин барнома бисёр як хотирмон ҳам буд. бо ҳайати ками меҳмонон, иштирокчиён мо як мавзӯи калонро кушода тавонистем. ман хотиррасон мекунам. марҳамат, тамошо кунед як порча аз барнома, сипас ёбад менамоем. қонун гузори вазифадор кардааст, масъулияти ҳуқуқиро вазифадор кардааст ва имрӯз аз падару модар сар карда то худи мани ҷавон дарк намекунем ана ҳамин масъулиятро. масалан, мани ҷавон масъулияти ватандӯстӣ ё ки ақаллан масъулияти қонунро иҷро кардан, аз қонун саркашӣ мекунем. мо қонун саркашӣ накунем мегӯяд, бале ҷо устод дуруст гуфтан ки масалан ту хизматро надидаи, бале ман он хизматро надидам, қабул. ана ин гапи шумо барои ман як таконе буд. мисоли оддӣ агар биём, шояд ки пас аз таҳқиқ ё пас аз магистратура ва ғайра ва ҳоказо мо ҳам рафта як сол хизмат карда биём. ин гапи дигар. падар шумо хизмат ба рафтагӣ гӯдигар ё не гӯдигар ҳа бача ман рафтагӣ будаму не ки азурни шифенер мои гирон буромадагӣ будам. аксарият аз ман тариқи телефонӣ ва ҳатто рӯйбарӯ ҳам пурсиданд ки баъди ҳамин барнома салимҷонро ба хизмат нагирифтанд. хуб, аз шумо пурсон мешавем. хулосаи шумо баъди барнома. ман ҳарчанд гирет гӯем ҳам намегирам, зеро ки ман ду фарзанд дорам. хуб, як чиз ман то ҳол хандам меояд ва хеле афсӯс мехӯрам, хеле гирьяам меояд ки нафари хондагӣ, як нафар датсен барои ман мегӯяд ки пас аз он ҳарфое ки ту гуфтӣ туро зиқ намекунад. ҷомеаи мо намедонад ки хубиву бадиро гуфтан ин ҷиноят нест. охир мо ягон нафарро таҳқир накардем, мо чизи бударо дурусташро гуфтем ва бинандаи нозукбини мо хуб медонад ки гап дар куҷо аст. муҳимаш нигоҳ кунед ки моро тамошо мекунад, муҳокима мекунад. хуб медонад ки ки гапи дурӯғ гуфт, ки аз қалбаш гап зад, ки гапи ростро гуфт. мо омадем, мо вазъи анамун комиссарияти ҳарбие ки буд, ман аз мисоли худам гуфтам ки масалан соати 12 шаб маро гирифтанд бурданд ё дигару дигар. ман чизи бударо гуфтам, ман ягон масалан онҳоро таҳқир накардам, чизи дурустро гуфтам. аммо ҷомеаи мо ҳамин гуна тарсончак шудааст ки аз гуфтани гапи рост майлаш гапи рост. агар як чизро танқид ба маънои ганда кардан не, таҳлил кунед, ин хуб аст, ин бад гӯед, фикр мекунанд ки ту гӯё ҷиноят кардаи. ин хеле таассуфовар аст, ростӣ хеле барои ман таассуфовар аст ки масалан як нафари зиёӣ, ман дигарҳоро намегӯям, як нафари зиёӣ фикр кунад ки агар гапи дуруст гӯӣ ту ҷинояткор будаи. кай мардуми мо одат мекунад ки гапи дурустро гӯяд ё гапи ростро гӯяд. танқид бояд созанда бошад. бале, мо танқид ба мазмуни як чизро бад кардан ё ғараз доштан нест. хубию бадиашро гуфтан ки ӯ ислоҳ шавад. барои ҳамин мо барнома ташкил мекунем ки ислоҳ шавад. албатта ана ин барнома дар маъракаи даъвати баҳорона буд. акнун даъвати тирамоҳиро масалан барнома гузашт, як фосила, як муддати муайян ҳам гузашт, даъвати тирамоҳӣ фаро расид. шумо мушоҳида кардед ки чӣ гуна гузашт он? ҳамчун рӯзноманигор. бале, хеле содатар буд ва ин дафъа хеле содатар буд ва ҳарчанд ки мо даъват кардем ба барнома наомаданд, дар кӯча як ду нафар маро хеле пурсуҷӯ ҳам карданд ва як нафар ронандаи таксӣ мегӯяд ки ту дарди моро гуфтӣ, воқеан ту дарди моро гуфтӣ. ман фикр мекунам ки вобаста ба дониши ҳуқуқии ҷомеа мо бояд хеле зиёд кор кунем, хеле зиёд кор кунем ки онҳо фаҳманд ки чӣ ҳуқуқ доранд ва чиро гуфтан ҷиноят нест, чиро гуфтан ҷиноят аст ё чиро кардан ҷиноят аст. бо барномаҳои ҳуқуқӣ ман даъват мекардам ки хеле зиёд бошад ва мардум ҳуқуқи худро донанд. ҳар як барномае ки дар он равоншинос иштирок мекунад, барнома хеле шавқовар ҳам мегузарад. як порча марҳамат таваҷҷӯҳ кунед, тамошо мекунем ҳамроҳ.
ҳозир 700 калима мегӯянд, якторшон 2000, 3000, ман 11600 калима мехондагӯчунам ҳастам. Лекин мақсади мо 11000, 12000 хонад не, мақсади мо асlan китоб хонад. Метавонед ба маҳаллаҳои худатона ба ҷавонон ҳамин чиза расонед, ки онҷо мутахассисони бевосита равоншинос метавонанд кӯмаки ҳама ҷониба расонанд. шумо эҳсос мекунед ки баъди ҳар як баромади мо, баъди он ки андешаҳои худро баён мекунем нисбати ин ё он масъала, хуб мо дар ташаккули тафаккури ҷомеъ як саҳм гузошта метавонем? аз ҷиҳати мусбӣ албатта. Эҳсос мекунед? Албатта эҳсос мекунам, аз он сабаб ки муроҷиатҳо ба мо ҳамчун равоншиносон зиёд шудааст. Яъне баъди намоиши барнома. Ва ҳа, албатта боз як инҷо барномае буд бо мақсади муаррифии факултаи навтаъсиси психология ва таҳсилоти томактабӣ дар донишгоҳи давлати хучанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров. Ин факултет бо мақсади анамин васеъ намудани ёрии равонӣ ба аҳолӣ, ба тамоми чӣ хел гӯем сатҳи аҳолӣ новобаста аз наврасон, аз калонсолон таъсис шудааст. Ва вақте ки мо ҳамин факултети худро, кафедраи психологияи иҷтимоӣ ва касбиро муаррифӣ кардем, шумораи муроҷиатҳо хеле афзуданд. ба шумоён барори кор ва мо боварӣ дорем ки аслан аввал муҳтоҷ нашаванд, лекин мо медонем ки дар бештари кишварҳои рӯи олам на танҳо дар ҳолати ғамгинӣ, маъюсӣ, балки дар ҳолати хурсандӣ ҳам ба шумоён муроҷиат мекунанд, машварати шуморо дар машварати шумо иштирок мекунанд, маслиҳати шуморо мегиранд. Ташаккур. Нафаре ки бисёр мо эҳтиром мекунем, дӯст медорем ва шахсе ки бо вуҷуди серкорӣ, бо вуҷуди он ки масъулияти зиёдро ба ӯҳдаи худ доранду даъвати моро рад намекунанд, дар барномаҳои мо мунтазам иштирок мекунанд ва барои пурраву мустаҳкамшавии барномаи мо хидмати бузург ҳам карда истоданд. Муаллима Шуҷоат Ҳасанова мебошанд. Хушомадед ба барномаи мо муаллима. Ва хуб баъдан мегуфтед ки то кадом андоза имрӯз мо тавассути барномаҳои худ тавониста истодаем ки дар ташаккули афкори ҷомеа саҳм гирифта бошем. муҳаббатхон, вақте ки барномаҳои шуморо гӯш мекунем ва дар барномаҳое ки симои мустақили як мо иштирок мекунем ва баъд аз гузаштани ин барномаҳо дар кӯча мешавем, дар мактаб мешавем, дар ягон вохӯри мулоқотҳо мешавем, мардум ҳатман чихеле ки дар инҷо устодон гуфтанд, фикру мулоҳизаи худро баён мекунанд ва фикри мулоҳизаи худро баён мекунанд. ҳатто аз байни бозори панҷшанбе ҳам гузашта истода бошем, анамон занҳое ки дар ҳамонҷо мешинанду бо хариду фурӯш машғул ҳастанд, онҳо ҳамин саволро медиҳанд ки мана дар телевизион баромад кардетон, дар ҳамин симои мустақил шуморо мо дидем, шумо ин масъалаҳоро бардоштетон, гап задетон. ана ҳамин масъалаҳо то чӣ дараҷа мардум бо фикру андешаҳои худро дорад. ва ман ҳатман вақте ки назар мекунам ҳар вақт ба печутоби замон, дар ҳақиқат зиндагӣ печутобҳои рангоранги худро дорад. ин муаммоҳое ки имрӯз дар ҷомеаи мо ҳастанд, манон саволу ҷавобҳо, дар он ҷо фикру андешаҳое ки имрӯз ҷавонон барои мо баён карданд ва баён карда ҳам истодаанд, ин ҳама ба хотири он аст ки имрӯз мо бояд ки дар атрофи ҳамин масъалаҳо корбарӣ кунем. имрӯз дар ҳалли ин масъалаҳо мо саҳмгузорӣ кунем, хосатан вақте ки мо дар бораи бекор кардани ақди никоҳи ҷавонон ё зиёд шудани пошкордани оилаҳои ҷавон сухан мекунем, ин барои ҷомеа, барои ҷамъият як дарди бисёр аламовар аст. зеро ки дар паси ин оилаҳо падару модарон меистанд, фарзандон меистанд, кӯдакон меистанд ва дар ҳар барномае ки нисбати ҳамин масъала шумо як намоишу як барнома ташкил мекунеду дар ин ҷо мардум гуфтугузори андешаи он нафароне ки бевосита дар ин соҳа масъул ҳастанд, равоншиносон, олимон, ҳуқуқшиносон, мана нафароне ки дар дигар ҷодаҳо фаъолият мекунанд, хосатан ҷавонон ҳастанд, мардум барои худ як баҳра мегирад, барои худ ба саволи худ як ҷавоб пайдо мекунад ва фикр мекунам ки дар ҳақиқат ҳам дар ҳамин музокираю мусоҳибаю дар ҳамин гуфтугузорҳо пайдо мешавад. русо мегӯяд ки истина рождается в споре. ин беҳуда намегӯянд инро. дар ҳақиқат вақте ки инҷо баромадкунандагон баромад кардан ва устод гуфтанд, мо имрӯз сарвари давлат ҳама вақт мегӯянд ки давлати мо ин давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд, ягона ва соҳиб ихтиёр аст. ҳуқуқбунёди он аст. ман ба фикри ҷавонон розӣ мешавам ки имрӯз пеш аз ҳама мо бояд ки маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, хоса ҷавононро бардорем. дуввум он аст ки хондани китоб.
дар ҳақиқат беҳуда имрӯз анамон осмони фурӯғи субҳи донои китоб аст ба миён наомад. Мана мо агар аз ҷавонии худамо нақл кунем, мо дар давраи ҷавонии муаттарҳо мана инҷо пиштан мана муаллима нишастана, агар як асара як шаб то саҳара хонда намебаромадем, хоба мо намебурд. Барои он ки ҳамин вақте ки мехондед на фақат ки барои худатон, балки барои зиндагии ояндаи худатон ҳам як андеша мекардед. Китоб хондан масъалаи бисёр асосӣ аст. Баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон мо бояд ки нисбати ин масъала фаъолият кунем. Севум он аст ки хуб мешуд ки имрӯз аз он андешаю тазодҳое ки фикрҳои мо дар ҳама вақт ба ҳамдигар бармехӯрад, барои он ки мо ҷавонон, мо калонсолон бояд ҷавононро фаҳмем ва ҷавонон ҳам бояд ки моро гӯш кунанд, яъне ки мо одатҳо, урфу одатҳои суннатии худамонро бояд ҳеҷ вақт гум накунем. Мана дар он ҷо вақте ки шӯраҷон баромад карданд, дар вақте ки дар ин ҷо устод баромад карданд, вақте ки мо мегӯем ки мо мардуми ориётабор, мардуме ки таърихҳои ҳазорсола дорем, мо шоиру нависандагони зиёде дорем, ҳамон қадар дар он ҷо омаданд, лекин фикра баён карда тавонистанд, андешаи худро дуруст гуфтанд ва он фикру зикри худатонро барои ҷомеа равон кардан, ин масъалаи асма муҳим аст. биёед як лаҳзае ки аз баромади шумо аст дар барномаи мо, онро тамошо мекунем ҳамроҳ. Хуб, сипас барномаро идома медиҳем. вақте ки ҳатто як гулро аз як хона ба дигар хона мебареду дар дигар боғ мешинонед, то он даме ки вай дар он боғ нашунамон меёбад ва тӯли соли вақтҳои зиёде лозим аст ки ба он ҷо мутобиқ шавад, ба боду ҳавои он боғ мутобиқ шавад. Арӯз ҳам монанди ҳамин аст. бошад агар ки масалан аз ҷониби ҳамин аз ҷониби сарраёсати ободонӣ ё ин ки масалан ҳамин муассисаи партовкашонӣ агар ягон лоиҳае масалан ҳамин амалӣ мешуд ки барои насби ҳамин камераҳои назоратӣ дар ҳамин ҷойҳои махсус якта дутти ҳамона телевизион ба якбор намоиш додан дар кор ки вай дигаро бенану ин ҷарима будааст як гуфта камтар таъсир кунад. ин мо бояд ки имрӯз масъулияти худи шаҳрвандон, на фақат ки масъулияти худи шаҳрвандон, масъулияти он сохторҳое ки дар ин саҳм кор мекунанд, бояд онҳоро баланд бардорем. барномаро идома медиҳем. муаллима, шумо яке аз он нафароне мебошед ки ба хуб дарди ҷомеа ҳамдардӣ мекунед, ба ини он масъалаҳои зиндагиву рӯзгор бетараф нестед. хулосаи шумо вақте мо мавзӯъҳоро матраҳ менамоем, хуб хулосаи онро мушоҳида мекунед ки баъди барнома чӣ гуна масалан тағйирот мешавад, чӣ хел таъсиргузор шуда метавонем барои ҳалли ҳамин проблемае ки дар ҷомеа ҳаст, мушоҳида мекунед аз берун? албатта чӣ хеле ки инҷо муаллима қайд кардан, боз устодо қайд кардан, баъд аз ҳар як баромади мо ки ин тӯли чанд сол давом дорад, ҳар нафар аз кӯчаҳоям истода савол мекунанд, мепурсанд ё ақаллан мегӯянд ки ана офтоби меҳрубонӣ ин як меҳру муҳаббат кади нисбати шумо ин барнома мегӯянд, савол метиҳанд ва баъзан мепурсанд ки муаллима ман ина гӯитон, муаллима ман ина гӯитон, худи пешниҳодҳои худро ҳам мегӯянд. кӯчаҳо мегӯянд ки ман шумои диданӣ будам, ман мегӯям биёед корам ба суҳбат мекунем, ё намеран ё мерану мегӯянд муаллима хиёлан ман ин масъалаи монем, хиёлан ман ин масъалаи монем мунанд, ман мегӯям ҳамайлаш ман мегӯям. албатта яъне ки мардум умедвор аст ки ҳамин ҷо ки чанд чиз ҳал шудагӣ бо ҳамон масъалаҳои шахсӣ ҳатто ҳалли худро меёбад. ман аз ҳамин барномаҳо масалан як барномаҳомо буд аёдати бемор буд, як чизи бисёр тарбиявӣ, чӣ хеле ки ҳозир муаллима гуфтанд чизи суннатӣ ба мо хос ки мо акнун калон шудем. ман аз муаллима андак ҷавонтар, андакак ҳардумо ҳамроҳ хондагӣ қариб ки, лекин хай фаъолои факултет будем ва ман бисёр шудам ки ин каскади ҳамзамон ҳамқадам мана ҳамроҳ ҳастам доим ва мо ҳамин хел будем ва акнун ҳозир дар ҳамон ҷо ҳаст ки мо ҳамчун калонсол, ҳамчун модаркалон муаллима мумкин абера доранд, ман аколи не инқадарам, ҳамин ҷавонҳо мехоҳем де ҳамин корҳои суннатӣ, чизҳои нағз моним мегӯем ман ин хел кирам дар кор, ман ин хел кирам дар кор. анамо аёдати бемор чӣ хел як барномаи нағз буд ки қоидаву қонунҳои аёдати бемор, ҳатто ман дар ёдам ҳай ки шумо савол дода будед ки муаллима ҳамин тарзи либоспӯшӣ назди бемор барафтан ё ки чӣ қадар истодан, як нафар гуфтанд ки ним соат гуфта буданд, як кас гуфтанд ки 5 дақиқа кифоя. бинобар ҳамин чизҳои охир нагӯим ҷавонҳо аз куҷо ёд мегиранд. ҳастанд нафароне ки ақлу заковати худашон мерасад, лекин аксарият ин хел неку.
аксарият ин хеле барои ҳамин албатта бо ҳамун роли мавқеи тарбия дар инҷо тарбия рол мебозад. ҳамун агар ҳамин таҷриба бирав аз таҷрибаи рӯзгор баҳра бигир худошон ҷавоно аз зиндагӣ таҷриба гиранд дар кор, лекин акнун калонсолҳо ҳар чизе гуфта истоданашон дар кор. ҳамин аёдати бемора бисёреҳо ман ба гуфтам ки бисёр нағз гап задитон ҳамотон киҳое ки инҷа будан қоидаву қонуну беморбинӣ чӣ хел мешавад ҳамин чизҳои гуфтитон офарин ё ки ана вай чи барои мо занҳо танзими расму оин ба дараҷае таъсир кард. ман дидосиям ки мегӯянд ки дар маъракаҳо муаллима хайрият мана шумо гап задитону гӯё ман гап зада бошам муаллима шумо гап задитону чилигрезон адо шуд шумо гап задитону хатнатои ҳамин қадар осон шуд ҳарчанд ки президент фармудан бисёр масъалаҳоро дар ҳамин студия бардоштем, бисёр муаммоҳоро бардоштем ва хушбахтона аксарияти онҳо дар ҷомеа нигоҳ мекунем ки бо як равиши худ роҳи ҳалли худро ёфта истодаанд. сони масъалаҳои вай ҳозир тамом мекунам. масъалаҳои чи буд ку оила вайроншавии оилаҳо доғи рӯз ин чиз ба ҳар як кас сӯхта гап мезанад, чунки ҳар як кас фарзанд дорад, вай духтар ё писар. бахти фарзанд барои падару модар чизи аз ҳама қимат. бинобар ҳамин бисёриҳо мегуфтанд ки хайрият ман он ту гуфтанд дар барнома ё он ту гуфтанд фоидаи мо. ман имса бисёр шунда ифтихор мекардам ки аз ҳамин барнома мардум қаноатманд розӣ ва кӯшиш мекунанд ки дарду аламу ғами худашона гӯяну ҳаллу фаслашро ёбад. шумо бо давоми кор. хеле сипос ки устодони мо бузургони мо чашми хеле некбин доранд ва фақат гӯем ки бале хуби моро мебинанд ҷавононро баъди мо дида наметавонам. бояд гӯем ки ҳар ду ҷиҳатро бояд гуфт. ман як нуқтаро мегӯям. ташаккур ки ҳамин майдон ҳаст ки мардум мебояд андешаашро мегӯяд. ташаккур ки ҳамин минбар ҳаст ки аз ҳамин минбари баланд ҳарф мезад. ман ростӣ ифтихор мекунам ки қадамҳои нахустини телевизион ба телевизион кор кардани ман ҳам офтоби меҳрубонӣ буд, агар ёд дошта бошед. баъд мо муҳаббат пайдо кардем ба телевизион, мо донишҷӯ будем ва ташаккур ки ҳаст. бале воқеан печутоби замон ин гӯем ки офтоби меҳрубонӣ ин бренда ҳаст барои ҳалли мушкилот хеле кӯмак мекунад. аз нигоҳи маънавӣ пешниҳоди ман хеле зиёд аст. имрӯз аз офтоби меҳрубонӣ зиёд ёдовар шуда истодаем. бале ман ҳоло мегӯям пешниҳодам. хуб дар охири вобаста ба бале дуруст аст ва ин мо бояд бренд буданашро қабул кунем ки хеле барои гӯем ки ҳалли як мушкилот кӯмак мекунад. ҳатто масалан дар оилаи ман ҳам як нуқтаро аз ҳамин барнома мутаассифона ман надида будам, дидааст ва ба худаш гирифтааст ва ба ман нақл кард. ман хеле хурсанд шудам ки аз зиндагии худи ман ҳам тағйирот ворид шуд. яъне хеле хизмати зиёд дорад. аммо боз агар қисмати пешниҳод бигузарем, ҳоло ман дар интиҳо боз мегӯям пешниҳодҳоямро. ман хеле мехоҳам ки дар қатори ана ҳамин азизоне ки чеҳраҳое ки ҳастанд ман чеҳраҳои навро бинам. ман хеле зиёд мехоҳам ки баланс риоя шавад, ҷавонҳоям даъват шаванд ва ҷавонҳо одат кунанд гӯши маслиҳатшунав пайдо кунанд, бузургоя шунаванд ва бузургони мо ҳам камтар рӯи ғурурашон по ниҳанду ҷавононро гӯш карданро ҳам ёд гиранд. ҳар ду масъала. медонед мо ҳам аллакай миёнсол шуда истодем ва мо ҳамешагӣ шояд ҳамин калонсолон андеша мекунем ки мо калон шудему, фарзандомо ҳамун кӯдак мемонад назди мо ё дигар ҷавонон. онҳоро фикр мекунем ки ту ҳоло хурд ҳастӣ, ту гап назан, навбати ту нест, ту ҳоло бояд бузург шавӣ, калон шавӣ, баъд гап мезанӣ. лекин дарк намекунем ки вай аллакай кимкайҳо, ақидаҳои вай, тафаккури вай пеш рафтааст. имрӯз ҷавонон як андешаҳое мегӯянд, фикрҳое мегӯянд ки мо калонсолон шояд мавридаш ояд, хуб забони мо лол ҳам мемонад. ҳоло ман як лаҳзаи маълума баромади шуморо инҷо ёдрас кардани ҳастам. дар барнома шумо аз аёдати бемор гуфтед, он барномаҳое буд ки солҳои пеш, масалан солҳои аввал дуюми печутоби замон таҳия карда будем. ин бисёр хуб аст ки ёдовар шудед. хуб марҳамат, барномае ки ҳамин сол таҳия гардида буд ёдрас мекунем. ҳанӯз аз мегӯянд сари оташдони хона, аз сари дегу табақ, аз пухту пас, аз шустушӯй, аз руфтан, дӯхтан, ҳамаи инҳо ки асоси хушбахтии духтарон, асоси хушбахтии оилаҳои ҷавон аст. модарон кӯшиш мекунанд ва беҳуда нест ки аксари онҳо мегӯянд ки бояд ин корро ёд гиред. хуб маълума, шумо фаъолзани шаҳри хучанд ҳастед ва ман медонам ки ба бисёр масъалаҳое ки дар ҷамъият имрӯз ҳаст дилатон месӯзад. ба қавле хуб кӯшиш мекунед ки ҳамин проблемаҳо, ҳамин муаммоҳо тезтар бартараф шавад. ман ҳоло хоҳиш мекардам таваҷҷӯҳ кунед, як навъро хуб як лаҳзаи барномаро тамошо мекунем, ҳамроҳ баромади шуморо гӯш мекунем. сипас ёбад мекунем. марҳамат.
аз ҳамин боғча, аз ҳамин мактабҳо, муассисаҳо бояд ҳар як равоншиноса вобаста карда монанд, рафта дарс гузаранд, худашонро шинос кунанд, он мушкилиҳое ки дар сари мардум ҳаст кӯмаки худро расонанд. Мо бояд ҳама сарҷамона, ҳама дастгирӣ карда ҳамин корро ба анҷом расонем. анакдон маълума баъди ҳамин иштирокатон дар барномаҳо, баъди он ки шумо пешниҳодҳои худро мегӯед, хуб дар берун баъди тамошо он нафароне ки барномаро тамошо мекунанд, байни худ муҳокима мекунанд, шумо мешунавед ки масалан ҳамин пешниҳодҳои шумо ё мушоҳида мекунед ки пешниҳодҳои шумо амалӣ шуда истодааст ё не? Он чизе ки дар ҳамин ҷо гуфтем дар ҳамин ҷо мемонад? Не, албатта намемонад дар ин ҷо. Ман бисёр имрӯз хурсанд ҳастам ки ман тӯли 1 сол ин барнома рафтаистодааст, ҳамчун Печутоби замона. соли сеюм аст ки Печутоби замон шудааст, лекин мо 1 сол аллакай тез гузашт. Ҳамиқадар 30 намуди барномаи тамошо кардем мо. албатта барномаҳо рангоранг буд. дар бори мана чӣ ки дар инҷа муаллима гуфтанд, устодон гуфтанд дар бори мана масъалияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, маданияти шаҳрдорӣ. мана ҳозир баъд аз ҳамин барномаҳое ки мо чанд маротиба тамошо кардем, маданияти шаҳрдорӣ барнома буд. баъд аз ҳамин ман ба кӯчаҳо меборам, нигоҳ мекунам ки бисёр тағйиротҳо бисёр истодааст. шаҳрҳомо обод, зебо, халқимо маданиятнок, ҷавонон пештар хай мана чӣ ки вай мекарданд инқадарам аҳамият намедоданд. ҳозир ман худам ҳамин нигоҳ карда меистам, не бинам ҳамашон аллакай мана маданиятишон баланд. баъд аз ҳамин барнома ман мебарам чӣ ки дар инҷо муаллима муаттархон гуфтанд, ба ман савол ҷавоб мекунад. як рӯз ман ҳамин кӯча рафта истам, муаллима аз мактаби 18 себзор будиян. мана дошта асалом салом кардану гуфтанд ки муаллима аввалан раҳмат, ҳамин барномаи ташкил кардагӣ ва муҳаббатҷон ба шумо расонид. албатта ман дидостиям ки ин як барномаи ташкил кардан ин ҷудоям як кори мушкил мебошад. барои наворбардорон, барои коргарони симои мустақили якум ман аввалан миннатдории худамро баён мекунам. то ин мана як одама ҷамъ кардана муҳаббатҷон ҳозир ман нигоҳ карда шидиям чӣ хел худашон асабашон як бор вай мешавад, то одам инҷо вай шудана, ҳама одам шахс мебиёд намебиёд. барномаи бисёр телевизион ба кор кардан ин як бисёр кори мушкил мебошад. дир аз ҳамин қаинсини духтарчам дар амрико зиндагонӣ мекунад. ман ба навора фирсондаам, ман худам баромад кардагӣ муҳаббатҷон истодиян офтоби меҳрубонӣ. ман ҳайрон шудам ки даже то ҳамин америкаи мо тамошо мекардиян. воқеан ҳар як барномаҳои худро телевизиони симои мустақили якум ба сомонаи худ ҷойгир мекунад ва тавассути он тамоми ҷаҳон ҳатто моро тамошо карда метавонад. ҳамашон миннатдории худашонро баён мекунанд, бо мегӯянд ки муаллима гапҳои шумоҳо нағз мо гӯш мекунем. ҳамин бесаброна рӯзи ҳамин панҷшанбе душанбе мо мепоем ки соати 8 кайба мешаду мо ин барномаи тамошо кунем. ҳозир рӯзи якшанбе шудаги рӯзи намоиш. якшанбе. ташаккур, саломат бошед. хуб дар барномаҳои худ мо бештар ба масъалаҳое ки бо кӯдакони имконияташон маҳдуд вобаста аст, бо шахсони хуб маъюб вобаста аст, мо ин масъалаҳоро ҳам матраҳ менамоем ва кӯшиш менамоем ки хуб тавассути ҳамин барнома ба ин ё он хуб масъалаҳо таъсиргузор ҳам шуда бошем. албатта бо ташкилотҳои ҷамъияти ҳамкории зич дорем, аз ҷумла хуб бо ташкилоти навтаъсиси назари дигар ки бо кӯдакони синдроми даун онҳо кор мекунанд ва ҳамаи волидонро бо кӯдаконашон якҷо муттаҳид карданд, сарҷамъ намуданд, бо онҳо ҳамкорӣ доштем ва дорем. албатта инҷо хуб як нафар волидайн дар барномаи мо иштирок мекунанд. хуб ман ҳоло як порчае аз андешаи шуморо инҷо ёдрас кардани ҳастам, сипас суҳбат мекунем. вақте ки хоб мерад шаб бахайр, худоро шукр. вақте ки мана назари дигар ба рӯпарӯ шудем, худоро шукр. ман аиз баям миннатдор ки мана спортзал ба рафта ягла беҳбудӣ шуд бисари ман. мана дасти ҳоҷи хайруллова омда бисари ман хурсанд. лекин шабу рӯз мана 21 ба баром дошад, 20 сол 21 сол эси ман таги телевизор таги баянда мешишт. худоро шукр ҳозир мана доирава ки рафтост ҳуш ёдаш доира спортзал мана дуни ҷамъият ба мебурод хурсанд. тавассути барномаҳои худ оё тавонистем ки ба мушкилоти шумоён расидагӣ карда бошем? хуб то кадом андоза аз ҳамкориҳои мо шумо қаноатманд ҳастед? раҳмат. мин ташкилоти назари дигар ба симои мустақили якум ба мо ҷудо миннатдорем ки модарои гурӯҳ аз шумоҳо мана ин ташкилотҳо вай шуд. ин баҳои дида ҳама модаро хо бовар кунед хо не ҳамашон гуфтанд ки ҷудоям нақш шуд. то ҳамин рӯза моҳое ҳеҷ кас дастгирӣ кардагӣ набуда.
ҳамин ташкилоти назири дигар ки тахмина ҳакимова ҳастанд ҳамин моҳоя дастгирӣ карданд. мо миннатдорам. ё мана имрӯз барои бачаҳо мана соли навӣ ташкил карда будам. мана ина гирон рафтам, мана даромда мана вайката биромте бо ҳамроҳи худам мана гирон омдам инҷа. худо шукр ман миннатдор айн ташкилотам. мо то ҳамин рӯза мо инҳо рости гапа гӯям писари ман кӯчва дуруст намебиромад. ман акун фахр мекунам ки мири худаша ёфт. ви худаша ёфт ки раҳмат ҳамин тахминахон ба ки ҳамин синдром дауна ҳама бачаҳои тӯда када бисёриҳошон хурд гӯед майлимаҷон. ва ҳатто медонед гузашта аз ин маслан дар барномаҳои телевизионӣ иштироки шумоён хеле бо як мушкилӣ таъмин карда метавонад. ҳатто намешуд ҳолатҳое мешуд ки хуб умуман иштирок кардан ҳам намехостанд. имрӯз аллакай бо як ифтихормандӣ ҳатто дар ҳар як барномаҳои мо, наворҳои мо иштирок мекунед. волидайн фаъол ҳастанд. аллакай ҳаёти шумо куллан тағйир ёфта фикрам. албатта худо хоҳад мана бо дастгирии ҳамиҳо инҳоя мана кор ба даъват карда мешавад. мо ин ба ҷудо хурсанд. хуб ташаккур. рӯҳшиносон мана равоншиносон бо дастгирӣ кунанд бо нағз мешавад. ташаккур. албатта ман боварӣ дорам ки инҷо ҳамкориҳои шумо зичтар мешавад. дар факултети мо ҳама хеле тасмим гирифтанд ки қисми донишҷӯёне ки оянда касби равоншиносро соҳиб мешаванд махсусан бо ҳамин хел кӯдакон фаъолият кунанд ва аллакай аз курси 5-6 нафар донишҷӯёнро ман медонам ки бо ҳамин зумра кӯдакон кор мекунанд ва дар Русия ҳамин хел кӯдаконро дети солнце мегӯянд. кӯдакони офтобӣ мегӯянд. ва имрӯз ман сарфароз аз он ҳастам ки мана ҳамин ҷомеа то андозае то дараҷае тараққӣ кардааст ки касби мо дар ҷанбаҳои хеле гуногун талаб дорад, талабот дорад ва насиб боз хубтар мешавад. албатта. ташаккур. саломат бошед устоди азиз. ҳар як мавзӯе ки мо дар мавриди таъриху фарҳанги шаҳру вилоят матраҳ мекунем дар ҳамин печутоби замон бе иштироки шумо намегузарад ва албатта андешаи шумо ҳамчун мутахассис барои мо хеле муҳим ҳам ҳаст. ман ҳоло хоҳиш мекардам як баромади шумо ки хуб таклиф буд он дар барномае ки мо дар мавриди соли рушди сайёҳӣ хуб таҳия карда будем онро тамошо мекунем. спас бад мекунем. марҳамат. мутахассисони тармимгар реставратори соҳаҳои гуногуни тариқи меъмории тоҷик нест. аз ҷумла ман мегирам хона осорхонаи санъати меъмории эргашбои бача ва такрори надорад. дигари қалъаи хучанд дар инҷо нишон дода. дар вилояти сӯхт ин хел ёдгориҳо хеле бисёр. бинобар ҳамин мо бояд имрӯз мутахассисони соҳаи барқарор кардан яъне реставратсия ин фарқи куллӣ дорад. деконструксию ҷамшедҷон дар инҷо гуфтанд аз нав сохтан ин ҳама метавонад. аз ин рӯ ман бояд қайд кунам ки мо бояд аллакай мутахассисони маҳаллии тоҷикистонии худро ба ин соҳа тайёр карда тавонем. ҷаҳон ҷаҳони глобализатсия аст. ҷаҳон ҷаҳони имрӯзии ҷавон аст. ман агар имрӯз ҷавон ба даромада дашт дода наметавонистам ҷавон мана гӯш намекард. реаксияи ман бад шуд барои он ки як доценте манам доцент манам як ҷавоне бенед як ҷавоне ман нагуфтам ҳамин ҷавон гуфтам дигар чиз муҳимтарин чиз мегӯям анакум ҳамин градатсияи сину соле ҳаст ҳамаи халқҳои ҷаҳон ба ва ҷинсӣ ҳаст полувозрастная градатсия. ина ман хондам, ина ман медонам. барои ҳамон ҳамин насл миллат бо чӣ вуҷуд дорад. чӣ кади мо тоҷик мегӯем, чӣ кади мо рус мегӯем, чӣ кади мо қирғиз мегӯем. чӣ аст? медонед ме? путем передачи традитсионной информации бо гуфтан ва нишон додан аст. чунки ман ҷавонҳое мебинам сабзи пора карда наметавонам. ин оддитарин чиз. рандаи қабида наметавонанд, отвёрткаи қабида наметавонанд. компютере медонанд. анакун ман ҳамин кари тамом мекунам. ҷаҳон ҷаҳони глобализатсия бошад. ман имрӯз мегӯям ҷаҳон ҷаҳони интернетизатсия аст. интернет хеле зиёд аст. аз ин рӯ ҷавонони имрӯза қадами бузургтарин ва ҷаҳише карданд ки мо ҳоло ҳеҷ расида наметавонем. ин ҷаҳаташ мо теорӣ писарина. ман ин ҷаҳат ба шумо 110% ҳақ ҳастед. ва не
10 ثانیه هم نه استید من تمام کنم با من تمام کنم با و دیگر چیز بزرگترین چیز از همه نومی ادم برنامه که پیچوتابی زمان است این پیچوتابی زمان دوام میده تا آن وقتی که ما خدمت سوسیولوژی نبینیم فکر انعکاسای نگیریم فکر امروزه ما نگیریم etno psixologiya است ana معلومه گفتن در کردستان کردک چخل تربیه میکنن در مکتبی میانه چخل تربیه میکنن در مکتبی عالی کدام مکتب میدونید با واسطه تست میبرد و بچه ببینید فامیلش واضح نوشته نمیتونسته کشه اینو هم گویم جوان و دیگر چیز خیلی خوب گفتید شما که جوانان باید اشتراک کنن لیکن دیگر چیز نه اونی که ردیه و خوب گفتید شما گفتید یک دیگر رد کردن خطاگی که شد ابیکتیویت که نیست سوبیکتیویت شد و خطا می رود بنابراین پیچوتوب زمان بگذار زنده باشد سلامت باشید تشکر بحث حساب کنید قبول استاد من دهیه که شما را نمیدونم اما بس است دیگر ما بودیم ما داریم گفتن فرصت فرار رسته است که ما شویم و ما میتونیم باشد استاد میدونید از این اندیشه های شمایان من برای خود بسیار خلاصه های مهم گرفتم خواهش میکنم استاد از من نرنجید در برنامه های بعد سال آینده ما دهیه که شما را نمیدونم موضوع رو تهیه میکنیم وابسته به همین موضوع سلامت باشید استاد جان حاضر ما دوامی همین سال 2019 با شعبه معارف شهر خجند با مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر خجند و ولایت سوخت بسیار همکاری زیچ داشتیم البته و در هر یک موضوعی که در همین برنامه مطرح میگردید خب همکاری رو با آنها به فکرم درست برای مانده بودیم خب اینجا معلم از شعبه معارف شهر خجند اشتراک میکنن مرحمت معلم از همین همکاری های ما همکاری های تلویزیون سیمای مستقل یکم و از جمله پیچوتوب زمان شما قناعتمند هستید مرحمت تشکر و آینده چه خیلی باز همکاری رو برامونه قید کردن جایز است که طی سال 2019 ما اهل آموزگاران در همه چاره‌بینی های و از جمله در برنامه شما اشتراک داشتند و در حل معماهایی که امروز شما در برنامه خود میگذارید فکر و اندیشه های خود را بیان نمودند من میخواستم پیش از همه چخیلی که در اینجا تکلیف شد برای بلند برداشتن معرفت حقوقی جوانان برای تربیه آنها در روحیه وطن دوستی، خویشتن شناسی، افتخار ملی برای آنکه عنعنه‌های ملی ما را جوانان آموزند و برای آنکه برای عملی شوی قانون جمهوری تاجیکستان درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیه فرزند و نسبت آنکه در ساحه معارف کدام دستاوردها امروز جای دارند زیرا نگفته نماند که جوانان ما امروز نسل نورسی ما امروز در المپیادهای بین المللی تاجیکستان عزیز ما ملت تاجیک ما را در مملکت‌های ترقی کرده جهان معرفی کرده ایستادند و آن را ما توسط برنامه‌های خود انعکاس هم کرده بودیم انعکاس هم کردید و بسیار خوب میشد این چیز باز بیشتر و بیشتر همین معماهای جای داشته رو و مسئله‌های همین نظررس رو مورد بررسی قرار داده باشه. تشکر سلامت باشه. تجربه آموز این یکی از برنامه‌های بود که ما چند پیش آن را تهیه کردیم و مرحمت یک پارچه رو نمایش دهید برای ما. خب سپس صحبت میکنیم. ما با نمایندگان تشکیلات و مؤسسه‌ها هم صحبت میشویم کاربری میکنیم. آنها از اظهار نگرانی مینمایند که دانشجویان دانشگاه‌ها سطح دانششان پست‌تر است. این البته نه همه‌شان است. من گفته میتوانم که دانشجویانی که به همین تشکیلات سفربر میشوند و در آنجا موقع خودشان را معین میکنند. خب ما درباره تجربه آموزی دانشجویان صحبت کرده بودیم در اینجا تا کدام اندازه مناسبت دانشجویان به تجربه آموزی جدی است. خب بعد نمایش همین برنامه مثلا در دانشگاه شما چه خیلی تغییرات شد؟ تشکر محبت خان. البته وقتی که همین برنامه طریق تلویزیونی سیمای مستقل یکم رفت بعد از چند روزی اون ما یک مشورت داشتیم. این مشورتی نوبتی دستوردهی بود برای دانشجویانی که من بعد به تجربه آموزی سفر برمیگردند. وقتی که من به طالب وارد گردیدم دانشجویان زیاده از 100 نفر آنجا حضور داشتند و علاقه از همین نگاهشان پی بردم که آنها به من چی گفتنی ها دارند و غیر چشم داشت آنها
пеш аз он ки ман суханамро оғоз намоям гуфтанд ки муаллима аз шумо хоҳиш мекунем, мо якчанд ба шумо савол дорем, мумкин ми ҳамин рӯз машваратро бо саволу ҷавоб оғоз кунем. баъд ман гуфтам марҳамат. онҳо ғайри чашмдошт аз ман суол карданд. муаллими азиз, мо барномаи печутоби замонро тамошо кардем гуфтанд. баъд ман хурсанд шудам. гуфтам ки чӣ фаҳмидед? онҳо ба ман гуфтанд ки муаллима, бисёр як масъалаи аҷоиб, мавзӯи бисёр хуб шуд, таҷриба омӯз. мо то охир тамошо кардем ва якчанд таклифу пешниҳодҳо мо ҳаст. мо албатта мин баъд фаҳмидем ки таҷрибаомӯзӣ, ин раванди таҷрибаомӯзӣ ин чизи муҳим будааст. баъд ман ба онҳо фаҳмодам ки дар ҳақиқат таҷрибаомӯзӣ қисми ҷудонашавандаи раванди таълиму тарбия дар муассисаҳои донишгоҳи олӣ мебошад. ва гуфтам ки бояд ки ҳар як инсон бояд ки аз ҳар як рӯзи худ таҷрибаомӯз бошад. баъд таклифу пешниҳодҳои худро баён карданд. гуфтанд ки мо бисёр ҳам мехостем ки дар бораи роҳҳои нави, роҳҳои муосири гузарондани таҷрибаомӯзиро дар ҳамон ҷо мехостем гӯш кардан, ё ки тарзи роҳҳо ва муаммоҳои ин таҷрибаомӯзиро мо мехостем дар он ҷо ки масъала матраҳ шуд гӯш кардан мехостем. албатта ман ба саволҳои онҳо ҷавоб додам ва хурсанд ҳам шудам ки донишҷӯён ҳамин барномаро тамошо карданд ва мин баъд муносибати худашонро нисбати таҷрибаомӯзи дигар карданд. саломат бошед. бигзор ҳамин тавр ҳам бошад. марҳамат, ба хотири он ки барномаҳои соли 2020 хуб насиб бошад печутоби замон боз ҳам ҷолиб таҳия шавад, боз ҳам баҳри ҳалли мушкилоти мардум хуб мо мусоидат карда тавонем, чӣ хел пешниҳод доштед шумо? мо чӣ кор кунем? чӣ хел ҳамкориро баромонем? маълуми марҳамат. воқеан барномаи печутоби замон ман дар ҳама баромадҳои худ вақте ки бо шаҳрвандон дар вохӯриҳо мешавам, дар шаҳру навоҳӣ бо онҳо дар гурӯҳҳои тарғибу ташвиқоти мақомоти иҷроии шаҳру ноҳияҳо иштирок мекунам, мегӯям ки ҳамин барномаро тамошо кунед. ба кадом хотир? ба он хотир ки ин барномае ҳаст ки имрӯз аз муаммоҳое ки дар зиндагии мо ҳаст, аз он ки роҳҳои онро ҳал кардан ва хосатан ки имрӯз ҷавонон чӣ андеша доранд нисбати барномаҳои мо ва калонсолон чӣ гуна кӯмак карда метавонанд барои худамо як дарсам мегирем. ва ман фикр мекунам ки печутоби замон ин як мактаб аст. ва вақте ки устодон дар ин ҷо гуфтанд печутоби замон, барои ки печутоб ҳархела мешавад, он рангҳои гуногун дорад. бигзор ки ҳамин рангҳои гуногунрангии ҳамин печутоби замон дар барномаи мо боз ҳам бештар ҷилави худро, ранги худро дошта бошад ва хуб мешавад ки дар ҳамин барнома пеш аз ҳама мо он масъалаҳоеро ба миён гузорем, яъне он проблемаҳоеро ба миён гузорем ки имрӯз ҷомеа ба он як имтиёз ниёз дорад ки ҳаминро шунавад, ҳаминро донад, ҳаминро бинад ва фикри худро, андешаи худро гуфта бошад. ва яке аз пешниҳодҳои ман он аст ки имрӯз ба ҳаёти оилавӣ тайёр кардани ҷавонон, муоширати истифодаи телефонҳои мобилӣ ки мана дар чанд чорабиёниҳо мо ҳамин масъаларо гап мезанем. ана ҳамин он урфу одатҳои пешинаи мо дар масъалаи танзими анъана ва расму оинҳо ки бештар моҷарои оила вайроншавӣ ҳам аз ҳамин ҷо сарчашма мегирад. вақте ки онҳо мераванд барои гузарондани тӯйҳои худашон кредит мегиранд, баъд он кредитҳоро дода наметавонанд, баъд дар поён мебинед ки ҷомон оила ҳатман вайрон мешавад. ва хосатан омӯхтани он арзишҳои миллии қадимаи худамон аст ки бояд ки хуб мешуд ки ин барнома, ман мегӯям ки барномае аст ки тамоми мардуми, нафақат ки ман худатон шоҳид будед, ман дар чанд баромади худам гуфтам ки инро нафақат дар шаҳри хучанд, нафақат дар вилояти суғд, нафақат дар ҷумҳурии тоҷикистон, мана чӣ хел дар ин ҷо гуфтанд ки дар амрико ҳам тамошо мекунад, як барномаи дӯстдоштаи мардум аст. бигузор дарди дили мардумро эҳсос дар ҳамин ҷо инъикос кунад ва мардум ба дарди дили худ даво ёфта тавонад. саломат бошед, зинда бошед. вақте ки 3 сол пеш аз офтоби меҳрубони печутоби замонба мегузарим гуфтагӣ будем, гӯшомова офтоби меҳрубони шишта мондагӣ буд, ҷудоям маъқул буд. ҳолиам мегӯиму, лекин печутоби замон шуда нашуд. мани 3 сол боз ҳамин барномаҳои дистодим, дар ҳақиқат печутоби замонба дахлдор масъалаҳо ва дахолат карда истодем ки номаша имрӯз ин ҳамин
рафтоби замон будагиша як бори дигар исботи худаша ёфт. Чунки ягон соҳае нест ки мо ба он соҳа назар накунем. Мана бинед, гузаштагии мавзӯъҳоям имрӯз чӣ қадар баҳсу мунозира ва чӣ ҳаст ниёз дорад ки бояд бозгаштаву баргашта онро матраҳ кардани мо дар кор аст ва бисёр нақш шуд ки ана ҳамин чизҳоро дар интернет ҷойгир карда истодаем, ё худамо мекунем ё шумоҳо мекунед. Ин маънои онро дорад ки халқ аллакай аксарияти донишҷӯҳо, аксарияти ҷавонон, калонсолҳо ҳатто ҳамин ҳамаи бенид дасташанда телефонҳо як илоҷа када ёфта ҳамин барномаҳои маъқула бо мебинад. Ана ҳамин чизҳо боз ривоҷу равнақ дода шуда печутоби замона текис кадан ба кӯшиш кадан омад дар кор оянда. Ташаккур, марҳамат. Ҳозир шуморо шунавем. имрӯз ҳозир мо ҷамбастии ин 30 маротиба ки мо баромад кардем, ин 31 маротиба тамоми мардум ина тамошо мекунад. чӣ хел ки гуфтан дар ҳақиқат дӯст медоранд. ман шумо чандин маротиба гуфта будам ки ин офтоби меҳрубонӣ ин ҳозир баромадамова иқадар мувофиқат намекунад, ана ин печутобаш мувофиқат мекунад. ина ман чанд маротиба гуфта будам шумо. аз он ҷумла имрӯз устодон сухан гузоштанд. ман инҷо чӣ танқид кардинам не, ин барнома камбудиам гуфтан дар кор аст. чанд кас аз ман пурсидан ки як барноматон ва як ҷавон баромада гуфтанд ки мо ҳамина як ҷо ташкил мекунем, ҳамун институту аудитория ташкил мекунем, шумо коҳансоло рафта истода ҳамунҷо камка суҳбат гузаронитон. ва ҳо ҷавоно аз ман пурсидан. ҳамин чиз нашуд, ҳамин ҷавон ваъда кардик будан ҳамин чиза. ин дурӯғ шуд аллакай. ман ҳамин ҷавоне ки ҳаминҷо шитиян ҳамина ташкил карда натонистанд. ина нагун телевизор бибаромада, ина мардум мебинад. ина аз он ҷумла ҳозир мо чӣ сухан гӯем, ин одам дош дода наметонанд. ҳамун замоно ва ишон буромда истода ҳамина зия кунанд. одоба ёд гирифтанд дар кор. ҳамин устозо гап заданд. тоза ино ҷиддо гапи маълим гапои нағ заданд. маълима тӯрими ина ҷавоно бояд қабул кунанд. бисёр дон. ҳоли Довуд алайҳиссалом гуфтанд ки Довуд алайҳиссалом дар як қисса гуфтанд, ту медони ҳикматаш чи одама бузургкардагиш? не намедонам. ҳикмати бузургиш ҳамин ҷанда ки сухангӯи як каду шунавои ду кад гуфтанд. бисёр дону яке гӯй, лекин беҳтар аст хомӯш будан гуфтанд. фаҳмидед? акун инҷоба истодан устозо баромад кушостиянд. ман дар бори ин сухани камбудиш, лекин дар бербуди ин барнома ман гуфтани ҳастам ки мо бояд вақте ки сухан мекунем, инҷоба тамоми мардум мебинанд мо эҳтиёт шуда сухан кунем ва я охириша мепурсанд мардум. охираш чӣ мешад мепурсанд. аз он ҷумла мана маълимаям дар бори оила гап задам. манам тарафдори ҳамин барномаи аз соли нав. ина ҳамин галасловна не, ман забони русӣ ки дигум галасловна гузарондан дар кор не. як темая бо мазза када гузарондан дар кор. ҳамуна ҳаётӣ ки гам мезананд, ҳамун ҳаёта ягон ҷо рафта навор ба гирифта ҳамуда нишон дода гузарондан дар кор ки то ки таъсирбахш бошад. бинобар ҳамин муҳаббатхо ман узр мегӯям. ман имрӯз 31 вохӯри мову шумо дар ҳамин печутоби замон аст. дар ҳақиқат ҳаминҳо ҳамашон ҳурмати шумои сахт мекунанд. ношад корҳои зиёд аст. ҳама кора парофта истода ҳамин муҳаббатхон таклиф карданд. ҳамин омада истода майлаш камакак бошадам аз суханҳои мо бинандагон баҳраманд мешаванд гуфта истода мо ҳаминҷо омадем, лекин аз ҳозирин ман узр мехоҳам. устодҷон, мо аз шумо узр мепурсем. ҳамаи гиллаҳоятон нури дида. мо шуморо бениҳоят эҳтиром мекунем. ҳар яки шумо барои мо хеле азизу мӯътабар ҳам ҳастед. дар мавриди Салимҷон, ин кас медонед, аслан ҳамин мазмуни токшоу мегӯем. ин формати барномаи мо токшоу аст. ин гап задан, баҳс кардан, сухан гуфтан аст. ва Салимҷон ки азбас ки ҳам устоди донишгоҳ ва ҳам ҳамкори мо ҳастанд, ин кас ана ҳамин формат ба ин хел студентҳо ягонташ гавзда монад устодҷон, аслан Салимҷон ман ин тарафгирӣ нест. аслан ман Салимҷонро то он ҷое ки медонам давоми чандин сол мо ҳамкор ҳастем. ин кас ҷавони зиёда кунаду фақат ман чӣ гуфтани ин ҷавон савзан оянда фақат ҳамин ки
фақат ҳамин муаллимаҳоя ман ҳамин модароя назар кардам ҳамин хел бо тамкин сухан гуфтастиян киме ки гам назананд баромад накунанд ино аввал микрофона гуром ани хел академистан ки баъд ҷавоб тиям гуфта мо узр мепурсем ҷавонон хуни ҷавонон ҷӯш мезанад ин кас аслан ҷавони бо тамкин донишманд ҳам ҳастанд лаббай датсенте гум буд узр устод ҳама барнома устод як дақиқа хоҳиш мекунам бузургони азиз мо шуморо шунидем ва дигар шумо барои мо намунаи ибрат бошед ки устод ман беодоб ҳастам ман аз шумо узр маъзарат мепурсам ки ман хиҷолат кардам шуморо хеле маъзарат мепурсам ман беодоб ҳастам қабул ва устод қабул дар мавриди пешниҳодҳо мегӯям муаллима устод қабул ман ҳеҷ намегӯям ман беодоб дигар ҳеҷ дар мавриди пешниҳодҳо бед ман ҳам пешниҳодҳои худро гӯям муаллима хоҳиш мекунам вобаста ба ном ҳарчанд ки печутоби замон мувофиқ аст вобаста ба муҳтавои барнома аммо офтоби меҳрубонигӯён мешиносанд ва бренд аст ҳар куҷое ки ман набудам чун ман корманди ҳамин телевизион ҳастам боре ҳам номи печутоби замонро нашунидам офтоби меҳрубонӣ мегӯянд агар фикр мекардед хеле хуб мешуд як дуюм масъала баъзан маврид чун мо беодобҳоро ҳам даъват кунед ки беодобӣ кунем ин дуюм маврид яъне ҷавонҳоро ҳам даъват кунед муаллима хоҳиш сеюм маврид сахт хоҳиш мекардам ки забон бо қалб як бошад ман боре ҳам надидам ки дар тӯйҳо ба ҷои ҷевони гӯем ки чинӣ яъне пиёлаи чойнак як рафи ё ин ки як ҷевони китоб тӯҳфа карда бошанд дар тӯйҳо ё ин ки масалан мутаассифона то он даме ки мо китобхон намешавем мо ба одоб ҳам намешавем ва пеш ҳам намеравем дар мавриди хондани китоб бояд хеле барномаҳо кунад ҳам печутоби замон ҳам дигар барномаи телевизион хеле вобаста ба маърифати дар баробари ахлоқ маърифатро низ маърифат ва донишро барномаҳои маърифатӣ низ карда шавад барномаҳои ҳуқуқӣ ман аллакай гуфтам вобаста ба гӯем ки талқини китобхонӣ барнома карда шавад ахлоқи хуб аст кунед аммо гоҳо ҷавонро ҳам даъват кунед хуб ҳамин буд пешниҳодҳои ман барномаҳои ҳуқуқӣ барномаҳои маърифатӣ дар баробари барномаҳои ахлоқӣ бошад агар ман боварӣ дорам агар имрӯз дар ин барнома боз ҷавононро ҳам даъват мекардем ман боз боварӣ доштам ки ин баҳсҳо боз дигаргунатар мешуданд инҷо салимҷон як тараф гӯё ва салимҷон ҳамон гуфтагитонна салимҷон ҳамин гуфтагитонна шумо ташкил кунед бале мамина ташкил кунед ҳамун ҷавонҳо дар ҳақиқат баҳра меёванд ташаккур устод устод баъдан бахшиш ман боре ҳам нагуфтам ки ман ба ҷое меравам ва мардумро ҳамон ҷо сиёнка мекунам ман ёд надорам шояд шумо маро бо ягон нафари дигаре омехта кардед устод не ҳамин ҷо нишаста будем шумо гуфтед ки ҳамин ман аудитория ташкил мекунам гуфтед ҳамин ҷустагӣ касе ки пешниҳод надода бошад хуб мебуд агар марҳамат мешунавем марҳамат сиёсати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба дастгирии ҷавонон аст ки муҳаббатхон дар хотир дошта бошед дар арафаи иди омӯзгор фаъолияти омӯзгорони собиқадор мӯминова наимахон мамаҷоновна устод қаҳорова як муаррифӣ карда будем ва бисёр хуб мешуд дар соли нав фаъолияти омӯзгорони ҷавону он қадар умедбахши мо ки воқеан дар якчанд озмунҳо иштирок карда хучанди азиз вилояти сухдамонро дар миқёси вилоят муаррифӣ карданд инҳо иброҳимов мӯминҷон омӯзгори фанни химияи устод донишгоҳи литсеи донишгоҳи политехникӣ ки дар озмуни вилоятии омӯзгори ҷавони сол ғолибият ба даст оварданд валиева биҳанифа ки мураббии ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 27 буда дар озмуни ҷумҳуриявӣ мураббии соли тоҷикистон ғолиб омаданд каримова дилафрӯз ки дар озмуни вилоятии омӯзгори соли тоҷикистон ғолиб омада пагоҳ пасфардо ба озмуни ҷумҳуриявӣ мераванд ҳаминҳоро низ муаррифӣ кунем то оянда насли наврас нисбати ҳамин касб меҳру муҳаббат пайдо кунанд имрӯз воқеан тоҷикистони мо ва аз ҷумла хучанди мо омӯзгорони ҷавони ҳамаи фанҳо ниёз дорад ташаккур албатта ҳамкорӣ мекунем ман эҳсос мекунам ки шумо каме ранҷидед хуб пешниҳоди худро гӯед ба хотири он ки ин барнома аст ва ба хотири пешравӣ ин пешниҳодҳои мо созанда бошад танқидҳои мо ҳам ҳамчунин марҳамат якум пешниҳод ҳамон ки одам бояд ором бошад ҳама вақт оромӣ баъд майнава як масъалаҳое мекушад агар одам ором набошад гӯш карда наметавонад дуюм пешниҳоди ман ки гӯш кардан дар кор не только послушать но и услышать чӣ хеле ки рӯсо мегӯянд ани мо ҳама гӯш мекунем дарк намекунем гапа охираш нафаҳмида сразу наезд мекунем ҳамон ба шунавидим
шунавида тавонем баъд дарк кунем. хуб ҳамин гап биромад гуфта сраза начаспем ба оданба охираша фаҳмем ки вай чӣ гуфтане аст. ман када сухан мегӯям, ман мегӯям ки ябор ман гӯ малаш ман шумо гӯш кардам, аку ман гӯ малаш ми не сухана сраза мепатон ҷанг када. ҳамо ман мегӯям агар ки одам ором набошад вай як таҳлил карда наметавонад. ташаккур. агар ки моро ба барномаҳои телевизиони русия даъват мекарданду унҷо боз як методҳои дигар ҳам ҳаст, ба якдигар об мепошанду кимчи. албатта ин хосимо нест, ман мефаҳмам. ин беҳтарин чизи таҳаммул карда натавонистем, ҳолонки ин баҳсҳо ҳама ба хотири пешравӣ аст. ороми шарқи мо баландтар ки мо ин корҳои бенура намекунем. як пешниҳоде доштам. инҷо муҳаббатхон гуфтанд ки мана 30 барномаи дигар тавлид ёфт. ман як пешниҳоде доштам. ғайр аз оне ки албатта касби равоншиносро муаррифӣ кардан боз давомиёбат хуб мешуд, як пешниҳоди ман ҳамин аст ки як барномаи махсус таҳия гардад оиди таҳаммулпазирӣ. таҳаммул дар истилоҳи ҷаҳонӣ толерантност. олими бузурги рус Асмолов гуфтааст ки оламро таҳаммул раҳо наҷот медиҳад. мир спасет толерантность. ҳамун барои ҳамин ман як таклиф доштам ки оиди ана ҳамин рафтор, тарзи гуфтор, таҳаммулпазирӣ дар моҳияти ниҳоят васеъи ҳамин мафҳум як барнома ташкил шаваду ана ҳамин ба мисли таклиф шуд вохӯрии 3 авлод. бигзор вохӯрии якчанд авлод шавад бо назардошти ана ҳамин таҳаммулпазирӣ дар раванди муошират. ташаккур. саломат бошед. мирзодалиев пешниҳод доред марҳамат. хуб аз соли нав боз аз моҳи январ бо ушучиёни вилоят барномаро оғоз кунем. албатта барномае ки гузашта буд моҳи январ ин ба ҷавонони шаҳри хучанд хуллас хеле таъсири калон бахшид ва сафи варзишгарон варзишгар духтарон низ айниҳол дар варзиш зиёд шуда истодааст. ин аз яке аз беҳбуди пешравии ҷомеа мебошад. ман мехостам барномаи шумо боз низ бисёртар шавад, зеро ки ҷавонони хурдсол бисёртар тамошо мекунанд. аз ҳамин сабаб ҳамаи он масъалаҳое ки дар барномаи шумо мегузарад бисёртар ба ҷавонони хурдсол ҳам низ яъне ки барномаҳо бояд ташкил карда шавад, зеро ки маҳз онҳо оянда метавонанд фаҳмишро боз низ дигаргун карда барои рост равона карда. ман миннатдории худро ба ҳамаи аҳли нишаст мерасонам аз ин барномаи шумо. айни ҳол бошад хеле ва хеле он саволҳое ки дар ман посухи хуб набуд аз инҷо посух гирифтам, яъне ки ба тарафи манфӣ ба тарафи мусбӣ ҳамаи он хулас саволҳое ки дошта будам ба он ҷавоб гирифтам ва миннатдории худро ба он қаҳрамонони барнома мерасонам, ба ҳамаи шумоён ва кормандони симои мустақили якум мерасонам, зеро ки ба як пешравии ҷомеа бо як муддати кӯтоҳ бо як барномаи беҳтарин яъне ки таъсири худро расонда истодаед. саломат бошед. саломат бошед. ташаккур. таклиф мекардам ки чун мо ҳам дар маъракаҳо бисёр мешавем, калонсолҳо ҳамин чиза бисёр мепурсанд ки маълакаи қайд карда гузаштаам масъалаи ҳамин доғи рӯз оилаҳо вайрон нашудани оилаҳои ҷавон муросокорӣ чӣ хел ки инҷа гуфтанд маълим як рафта гирифтами оварда ҳамин ташкил кунанд ки оилаҳои беҳтарине намуна бошад ё баръакс баъзе оилаҳое ки ҷанҷолӣ ҳамин хел як шавад ки акнун ин доғи ҳозир инҷо як ҳамин худомо одамои зиёии ҳамин қадар шиштем ҳамин қадар вай шудааст баҳсу мунозира. лекин тасаввур кунед ки оила ва масалан келини ҷавону домоти ҷавону хушдоману хусуру ду авлоди дигар хел ҷаҳонбинишон мешад ҷанҷол. якҷо ман як бор гуфта будам ҷанҷоли оилавӣ аз тирпаронӣ майдони ҷангам даҳшатноктар аст. ман як бор гуфта будам ана ҳамина мо бартараф кунем, ҳамин беҳтарин чизҳое гирем, инқадар манша накунем, чизҳои беҳтарина ҳамин ҷавоно ва маслиҳатим ё ки бо қарашон набиёд хайр чиз беҳтарина нишонтем ки зиндагӣ ман ин хел бояд бошад. ин чизи оилавӣ шахсӣ ва ҳама бештар бо масъалаи оиладорӣ ва вайрон нашудани оилаҳои ҷавон кор кунем. ташаккур. саломат бошед. ҳам мехостам ки дар фарҷоми ин барномае ки барномаи охирин дар имсол аст аз номи тамоми тамошобинони вилояти суғ ва ҳамин симои мустақили як ва барномаи печутоби замон
بگذار که پیچوتوبی زمان ما رنگارنگ باشد، رنگ‌های گوناگون خدا داشته باشد و ما باید دیگر مسئله‌ها هم در اینجا یک عقیده اندیشه های خود را گفته باشیم. برای شما برای کار می‌خواهم. آرزو دارم که در تمام تاجیکستان پیچوتوبی زمان همین گونه رنگ داشته باشد. تشکر. саломат бошед. ва як барномае ки мо давоми ҳамин соли 2019 матраҳ намуда будем, махсус дар фарҷоми ҳамин барнома ман вогузоштам. ин барнома унвон дошт даме ки навбаҳор ояд ва ба хотири санъаткор, ҳунарманд Илҳом Урмонов бахшида шуда буд. ва инҷо дар барномаи имрӯзаи мо сарояндаи хушовоз дилшодҷон тоҳирӣ иштирок мекунанд. марҳамат, ман хоҳиш мекунам ба назди ман биёед. то фурсате ки меоед ман як лаҳзае аз ҳамун барнома инҷо пешкаши шумоён менамоям. тамошо кунед, хотиррасон мекунем. марҳамат. сипас ёбад менамоем. марҳамат. лекин ман дар ёд дорам ки дар вақти мактаб таҳсил карданаш дар синфи панҷум мехонд ва ба назди ман бори аввал омада бо асбобҳои мусиқии ионикаю синтезатор шиносоӣ карда дар назди ман омад ва аз ҳамон рӯз қариб гуфтан мумкин ки чанд соле ки ман дар ҳамон мактаб дар вазифаи муаллими мусиқӣ шуда кор кунам, илҳомҷон ҳар рӯз қариб ки дар назди ман буд. як рӯз зиндагон туро ҳам ёд мекунам, қадри туро шинохта фарёд мекунам, қадри туро шинохта фарёд мекунам. ишоҷон, хуш омадед ба барномаи печутоби замон. ин барномаи мо бо аҳли санъаткорони вилоят хуб таҳия гардида буд албатта, вале шумо дар он иштирок надоштед. хуб, вале ман медонам ки шумо ҳам яке аз шогирдони Илҳом Урмонов ҳастед, бо он кас ҳамкории зич доштед. баъди хуб таҳия ва пахши ҳамин барнома боварӣ дорам ки ин барномаро шумо тамошо кардед. ба чӣ хулоса омадед? хуб, рӯҳияи ҳамин аҳли эҷод, хуб фазои санъатро ба ман гуфта метавонед? шахсан худи шумо ба чӣ хулоса омадед? ташаккур. салом устодон, ҳамотон салом. ман чӣ гӯям, хурсанд шудам. барнома устоди моя хеле барнома када санъаткоро ҷезетон. дар онҷо ҳар хел суханҳо шуд, суханҳои нек, ман бисёриш нек буду. баъзе ҳофизо гуфтанд ки вай ҳамин иломакои пешшонба рафта ҳамин вай кадами меҳтасидем гуфтанде. чанд кас ба ман савол дод ки вай одам бадгир буд ме? не, дар акс вай одам ҳамихел инсони хуб будан. одаме ки чӣ гӯям пешрафта, ҳама мавзӯъҳо гап занед, бениҳоят одами нағз. соне вай ҳамун баъзе ҳофизо мерафт ва ё ҳангоми запс мекунанд, хонда наметавонад, ду бор се бор зиқ мекард ва ё мегуфтанд ки дав вақтама нагир, раву тайёр шуда биё. мегуфтанд анамин чизба вай одамба баъзеҳо рафтама метасид. ин айби вай кас не. махсан ҳамин сахтгирии он кас буд ки барои пешравии аксарияти ҳамин ситораҳои санъати вилоят сабаб шуд. албатта ман 100% гуфта метавонам ки эстрадаи тоҷика Илҳом Урмонов машҳур кардам. дилшодҷон, ман ҳоло хоҳиш мекунам ки дар ин барнома аз репертуари худ ва дар ҳамкорӣ бо Илҳом Урмонов таҳия гардида як суруде бароямон хонда медодед. бисёр хуб мешуд ва фазои барномаи мо ҳам як фазои идонаро мегирифт. ташаккур. якта чиза гуфтани ҳастам. устод Нурмуҳаммад Ниёзӣ мо ҳамкорӣ мекардем, ҳамин Илҳомако Урмонов ки рафта суҳбат мекардем, як рӯз Ниёзӣ мо ҳамроҳ будем. Илҳом ки гуфтанд ки ҳамин чорабини ҷашни зодирӯзи лоиқ шерали душанбе шудосу ҳама шоиро рафтаги, ҳама бузургҳо рафтагун табрик досидан. аку ман ҳамҷӯ шита чӣ тӯҳфа кунам ки ҳамин тӯҳфаи арзанда шавад. гуфта ҳамҷӯ калаи чақ занам. гуфтам худо раҳмати ҷошон ҷаннат шавад. як бор омадаму як чиз ба хотирам омад. баъди 1000 соли рӯйдагӣ ба дунё омад лоиқи закӣ. гуфта ҳамин одам гуфтагишона мӯликас намедонистааст. худи лоиқам дар кадиги ҳамин зал хеста чапак зад мегӯянд действительно баъди 1000 соли рӯйдагӣ омдагӣ лоиқ. Ниёзӣ, Илҳом Урмонов бо одамо баъди 100 сол 1000 солҳо якта мерӯяд. мо хушбахт будем ки мо ки ҳамкорӣ кардам. ҳозир мана як суруде ки иломако аранҷиров карда будам соли 2000 мана 20 сол мешавад. ҳамин ҳозир хонда метиҳам шумо ҳоли ҳам замонава мувофиқат мекунанд.
البته روانی اون نفرانی که امروز جسمان بین ما نیستند ولی خب یاد آنها در دلهای ما ابدی جای گرفته است شاد باشد. البته خب سرود شما خاطر آنها رو خب پاس می دارد. مرحمت. الهام برمون فیلم جای شما جانب باشد. رحمت. اشتراکتان در همین جا برنامه 31 پچوтоби замон در سال 2019 به پایان میرسد. می‌ندارم از اون که دوامی سال همراه ما بودید. تلویزیون سیمای مستقل یکم پچوтоби замон را تماشا کردید. استادان عزیز از اشتراکتان در این برنامه من بسیار شاد هستم، می‌ندار هستم و باوری دارم که در سال آینده، سال آمده ایستاده، سال 2020 نیز همراه ما میباشید. با ما خب یک جایه برنامه‌های خوب را تهیه می‌نماییم و پیشکش تماشابینان می‌گردانیم.
خاطر آنکه واقعا هم پرابلم هایی که به میان می آید حل خود را یافته باشد. و در اینجا از نام راهبریت شرکت تلویزیون و رادیوی سیمای مستقل یکم، از نام گروه ایجادی و تکنیکی برنامه پیچوتابی زمان برایتان یک تحفه که رمزی ما خوب قبلا آماده کردیم و این تحفه به خاطر آنکه همیشگی در دست شما باشد، از ما یادرس کرده استاد و همیشگی سیمای مستقل یکم را تماشا کنید برایتان هدیه میگردد. خب با نوشتجات شرکت تلویزیون و رادیوی سیمای مستقل یکم ما مخصوص تهیه نمودیم، مرتب ساختیم. خب مرحمت معلم جان، مبارک شود. سالی نو بادا مبارک بر شما، سالی نو از آستان تا بر سما، از شکوی سالی نو باز آمده بر دیار ما همه فیض و صفا. نور بارد از شکوی سالی نو بر همه روی جهان چون فالی نو، بهر مایان سالی نو انسان نیست، آورد همراه خود اقبالی نو. خنده باشد بر لبانی کودکان، شاد باشند دایما پیر و جوان. آرزو داریم که در این سالی نوی بر وصال هم رسند دل دادگان. نور بارد از شکوی سالی